Аввало, ассалому алайкум, шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми кишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза барномаи мо ваҳдати миллӣ ё мондагием. Таҳлил мекунем, анализ мекунем. Хеле шуд мо набудем. Бахшиш мепурсем барои он ки кор кардаиста будем, кору қати банд будем. Барои ҳамин аз шумо хоҳиш, ки ба канал обуна шавем, лайк монем, дигарро даравон кунем. Барномаи ман мехонам мавзӯя, чтобы ҳама фаҳмад. Дусе системаҳое ки ино ҳамун сохтагӣ ҳанд, ҳам чӣ хел шудагӣ оиди ваҳдати миллӣ. Дар ҳамин ваҳдати миллӣ ҳам, бародаро, кодрақамҳо ҳай, кодрақамҳои геноцид, договоро ҳамаш ҳаст. То инами рӯза ҳамаш гугл ба ҳай чиз ман мондагӣ. Иҷада гражданская война да медроен, гражданская война да медроен, баъд гражданская война Таҷикистона менависен, гражданская война Таҷикистона менависен, мебурод Википедия. Википедия медроен, барои ҳисобкитобтон точно шавад, чтобы шумо донед. Фаҳмидем? Поёни ҳамин сақва ман мондагӣ ҳисоб кара, чтобы шумо донед. Википедия медроен, инам хе дидесен, хе мерем поён. Фаҳмидем, на? Инам кадом давлатҳо ду ҷониба финансировать мекард, ҳаст, байрақҳоша мебинем. Ҳолиам ҳами хел, ҳолиам ҳаминов вақте ки ҳамин мухолифи настоящий ҳамин подчиняться накард, инами агентҳои Покистону Эрон байрақҳоша мебинем, мефаҳмем, рус дигар ҷо ҳуҷумат мекунанд. Википедия ки мегирем, фаҳмидед, межправительственный, межтаджикские переговоры ба медароем, намхе зер мекунем, инам ҷиба ҳай. Фаҳмидед? Первый раунд ҳисоб китоб мекунем, ҷамъ мекунем числои. Второй раунд ҷамъ мекунем, фаҳмидем, ҷамъ мекунем, числаҳо мебуро, числаҳое ки репрессия, геноцид, договор, ҳамаша мефаҳмем шумо. Ман ҳозир бо мефаҳмонам шумо. Аку ман шумода хонда метам тоҷикишба и барои худотон. Ман Википедияи мондагӣ, баъд ҳаминҷаба якта киноям мондагӣ ман, кинои «Игра гениев». Ҳатман ҳар як мухолиф, тамоми мардуми Тоҷикистон бо совет, маслиҳат метиҳам, ки гӯш кунанд, ҳамун филмро тамошо кунед. Ссылкаша мондагӣ ман сеюмба, сеюм ссылка, унҷа рақам кати мондагӣ, ҳамуна «Игра гениев», ҳамуна тамошо кунед, мефаҳмем, ки анамино чӣ хел бозӣ мекунанд, ҳамаша мефаҳмем. Анамунҷо ба ҳаст анам код, цифр қатӣ чӣ хел шикор мекунанд. Фаҳмидем? Анакун муроҷиат ба мардуми Тоҷикистон ба муносибати Рӯзи ваҳдати миллӣ. Ҳамватанони азиз, 27 июни соли 97 ба номи созишномаи умумии сулҳ ба имзо расид. Аз он рӯз ин ҷониб ин рӯзро ба ҳар бар мо ҳамчун Рӯзи ваҳдати миллӣ бор кардам, вале дар асл ин рӯзи муомилаи миллӣ бар сари ҷасадҳо. Рӯзе буд, ки хуни бародарӣ ба асъори музокирот табдил ёфт. Фаҳмиде, на? Пул кардан, короче, ҳамаи ҷамъ, ҳар ду тараф. Он замон ки режим ва ҳамун псевдо оппозитсияо, ки қудратро ба таносуби 70 ба 30 миёни худ тақсим мекарданд, мардуми оддӣ 100% қурбонӣ медод. Аксар мардуми оддӣ қурбонӣ додагӣ. Ама мардумои ҳичи Соҳиби ҳичи шудагӣ неста. Фаҳмидем? Қурбонӣ додем, медод. Бо ҷони худ, бо ранҷ, бо ранҷу ғам, бо муҳоҷират. Ҳозирам муҳоҷират греза мардуми оддӣ. Ҳамин омадагӣ бо ҳамун ҳуҷҷат метавон, барои он ки ин договор доранд ино байни давлатҳо. Шумо ҳамун гражданская война медроен, ҳамун межправительственный переговоры медроен, байрақҳоро мебинем ҳар ду ҷониба, ҳама хеҳолиам кришавад, кришаво доранд. Фаҳмидем? Ин қонуният бахшидани ҳокимияти мафиёвӣ ва оғози марҳилаи нави наслкушӣ, марҳилаи нави наслкушӣ гузаштан. Баъде ки оштӣ шудан, ҳама боевикоя ҳамаи кушта парсан ку, ҳам майдони шаҳидон, майдони озодӣ будаги ай ку записоҳай ютуб ба гугл ба ҳамона як бор бинен, ҳамон одамои ковен ку намеёмен, ура шикор кард ва результат кард барои насли ҷавоношон, генерал, полковник шудан результат карданд. Ранге ки ҳозир зиндонӣ мекунанд, ҳамин асл, ҳамин ҳақиқата бояд гуфт. Бояд ягон кас хафа нашуд, на мухолиф, на ҷониби ҳукумат. Дар ҳақиқат ҳамин хел барои қудрата доштан искусственный войны ташкил мекунанду муайян мекунанд, шикор мекунанд. Гӯш кунед, яъне ки хронологияи рамзҳои рақамии наслкушӣ. Фаҳмидем? Например, 17.08.98 якум бор вохӯрӣ кардам. Агар ҷамъ кунем, як ҷамъи ҳашт, ҳафт ҷамъи ҳашт ҷамъи як ҷамъи нӯ, нӯ ҷамъи панҷ, 40 мешавад, чор. Фаҳмидем? Ё, например, айку дуюм бор бо вохӯрӣ кардам, якум раундашба ҳафт бор вохӯрӣ кардам. 23.12.96 агар ҳамаша ҳисоб кунем, рақам шаш мешавад, поини запись мондагӣ. Сеюм бор вохӯрӣ кардам, 26.12.96 ҳисоб мекунем, нӯ мешавад рақами. Далери Имомалӣ нӯ медонена? Далери Имомалӣ 15.06.2022 зиндон кардам. Дидем, анамун код мера, ҳамон вақт биам ҳамин код, ҳозир ҳамин код зиндон кардам, 15 шиш агентураҳошон. Фаҳмидем? Наслкушии Гагаба ҳаст и расследование рафтагӣ, ина маҳкам карда наметонанд, уҷа ино гирехтаам наметонанд. Ина бояд фаҳмон. Ман нагом шумо ба чи ин тарафа будагӣ, бояд хафа нашуд, чи он тараф будагӣ отон. Фаҳмидем? Ман нагом, дигар кас намегӯ. Код рақам ки идора мекунад, идоракунӣ барои ҳамон рақамҳоя мондагӣ. Ман уҷа ба код, рамз, код мондагӣ ку, рамз номи мавзӯъ ба бо мефаҳмонам. Баъд, короче, например, 21.02.1997 ҳисоб мекунӣ, панҷ мешавад. День рождения ки Эмомалӣ Раҳмон панҷум. Мефаҳмед шумо? Ҳамон вақт биям 13.01.1997 бо панҷ мешавад, 08.03.1993 бо шаш мешавад. Фаҳмиде? Например, 18.05.1997 чор мешавад, чоршама ҳозир мефаҳмам. 28.04.05.1997 панҷ мешавад, бо день рождения Эмомалӣ Раҳмон. Мефаҳмед шумо? Фаҳмо? Давраи дуюм музокирот шуд, бо дуюм бор бо вохӯрдан. Вақте ки дуюм бор вохӯрдан, 17.09.94 ҳисоб кунем, бо чор мешавад, 02.95. Ина, короче, числаша мондагишне, мебинем худтон. Баъд дальшеш бо 26.04.95 ҳисоб мекунем, бо нӯ мешавад, бо ҳамун зиндон мекунанд ку нӯба Шокирҷон Ҳакимов ҳамаи ҳисоб кунем, Маҳмад Боқир куштоношон, қатлон нӯ мешавад, шиш мешавад. Анамун код кати кор мекунад. Ё давраи сеюм музокирот, ин гугл ба ҳай шумо мебинед, Википедия гражданская война менависе, мебурод. Нас ҳамун наслкушҳои бо бачаҳошон наслкуш дошт, ягон проблема нест инҷа, ягон кас нест инҷа бегона, ману шумо. Фаҳмидем? Давраи сеюм мулоқот, мулоқоти шахсии Раҳмон Саид Абдулло Нурӣ вохӯрӣ мекунанд, ҳафт бор встреча мекунанд барои договор кардан шахсан, як гостиница ба ду кас фақат шабошкати хо рафта маслиҳат мекунанд. Ду сутка, се сутка, як сутка вохӯрӣ мекунанд Теҳрон ба Москва. Ҳаминам вохӯрӣ ҳисоб кунигар, 17.19.05.1995, 19.07.1995 панҷ мешавад, ҳисоб кунем, ду мешавад, панҷ мешавад, 17.08.95 чор мешавад, 10, 11, ёздаҳум, дувоздаҳум, 96 панҷ мешавад. Фаҳмидем? 20, 21, 02, 97 ҳашт мешавад, 16, 17, нол. Барои чӣ хел? Хулоса, дар ин рақамҳо бози ман мефаҳмонам. Дар ин рақамҳо мо такрори пайвастаи рамзҳои поёни ҳамин запись ба ҳисоб кардем, рамзҳои такрории пайвастаи рақамҳои чор, панҷ, шиш, нӯе мебинем. Чор, панҷ, шиш, нӯ пайваста такрор шудагӣ. Чор, устуворсозии режим, Яъне ки чортарфа ҳайко ҳама ҷои захват карда гирифтан омодако. Ҳамин ману ту. Фаҳмидед на ҳамин ду кас. 30 70. Гӯш кунед. Панҷ. Назорат дар ба мардум, назорати сахт карандако. Ҳисоби ки Эмомалӣ, через Эмомалӣ. Фаҳмидед? Панҷ деранҷани. Шаш. Фиреб ва хиёнат. Ҳама вақт рақами шаш ки мебурон ку, 15, 24, шаш, ино агентурошон, фиреб ва хиёнат. Бовар кунед шумо. Таҳлил кунед худтон. Наука. Фаҳмидед? Ман шумо чисто математика будроен, через Google мефаҳмед. Нӯ. Рақами нӯ, ин ҳамин Далери Эмомалӣ нӯ маҳкам карди ку аксарча. Марг, анҷом, поксозӣ, тоза кардан. Барои ҳамин ино шикор мекунанд меба. Фаҳмидед? Барномаҳошон ҳам бинед, барномаҳо биямай ки чи тараф, чи он тараф ба асосан анамин рақам, рақамҳои ҷамъ кунтон ку, рақамҳоша. Анам хе мебурам. Шикор мекунам. Фаҳмидед? Ман шумо мегӯям. Ман инҷо ба ҳамин як кино ҳай сеюм, «Игра гений». Ҳатман ҳама тамошо кун. Ҳамуна мефаҳмӣ, мебинед ино чӣ хел бозӣ мекунанд, мефаҳмед шумо. Фаҳмидед? То вай набинед, вай одновременно, но унҷо бо таҳлилам ҳаст. Дальше, чӣ маъно дорад? Ба ҳар давр таҳти ниқоби музокираҳо диктатура расмӣ ва муассис шуд. Ҳар як давраи вохӯрӣ ба диктатураи уҷа ҳамон вақт ино маслиҳат карда буданд. Фаҳмидед? Надодан дига қудрата. Бовар кунед. Музокира расмӣ ва муассис шуд. Ҳар мулоқот қатраи хун буд. Одамое куштанд ку, хун буд. Қатраи тарс, қатраи дурӯғ. Фаҳмидед? Ҷуброн ба хонаводаи кушташудаҳо куҷост? Ҷуброн пулӣ накарданд. Баъди оштӣ шуданошон ҳама хӯрдан, чӣ кор карданд? Ҳақиқат дар бораи тақсими мардум ба саҳмияҳо ва фурӯхтани онҳо куҷост? Фаҳмида? Эътирофи поккории қавмӣ, поккории қавмӣ карданд. Касе ки аз минтақаҳо ҳайку, ҳозирам ҳамин шикор мекунанд ку, аз Суғд, аз Бадахшон, аз ягон ҷо активный бошкар, ҳама киса мечаспанд. Анамун тактика. Ҳозир ман шумо мефаҳмонам. Талаботи мо чунин: ҳамаи ҷиноятҳо алайҳи мардум бояд таҳқиқ шаванд. Мо Гага ба додагӣ, Гага расследование буд. Муттаҳамон ба репрессия ва наслкушӣ бояд тибқи қонун ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. Ҳатман мешаванд. Ман гарантия метиҳам. Ҳама нерӯҳо, аз ҷумла иштирокчиёни пешини низоъ, бояд ба раванди сулҳи ояндаи кишвар ворид карда шаванд, агар онҳо аз хушунат ва душманӣ даст кашанд. Агар ҳамино ислоҳ шавад, ҳал мекунем. Ман ҳозир мефаҳмонам барои чӣ. Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, моддаи 5 ҳам мегӯяд, мардум манбаи ягонаи ҳокимияти давлатӣ мебошад. Моддаи 14 мегӯяд, давлати ҳуқуқ, давлат ҳуқуқу озодиҳои шахсро таъмин мекунад. Моддаи 19 мегӯяд, ҳар шахс ҳуқуқи ҳаёт дорад. Ҳеҷ кас ба таври худсарона аз ҳаёт маҳрум карда намешавад. Ҳуқуқи байналмилалӣ, Конвенсияи пешгирии наслкушӣ 1948. Наслкушӣ амалест, ки бо нияти нобуд сохтани як миллат, қавм, як минтақа, қавм, нажод ё гурӯҳи мазҳабӣ анҷом дода мешавад. Статуяи Римии Суди байналмилалии ҷиноятӣ аз соли 1998, моддаҳои марбут ба ҷиноят алайҳи инсоният ва таъқиби сиёсӣ. Анакун Абрам Линколна мегӯем суханоша: мо бояд душман бошем, набояд душман бошем, гарчанде эҳсосот метавонад шадид бошад, онҳо набояд риштаҳои муҳаббатро пора кунанд, риштаҳои асрорангези хотирро ҳатман дубора менавозанд, вақте ки онҳо бо беҳтарин андохтҳои фитрати инсон пайваст карда мешавад. Нелсон Мандело: ояндаи бебахшиш вуҷуд надорад, вале бахшиш низ беҳақиқат имкон надорад. Ин ҳақиқат аст. Барои ҳамо ҳар ду ҷониб бо хафа нашедтон сразу. Ман мефаҳмам шумо чӣ ҷониби ҳукумат, чӣ ҷониби мухолиф. Махатма Ганди: адолат безӯрӣ ин қудрати ҳақиқии як миллат аст. Фаҳмидем? Хулоса, имрӯз мо мардуми тоҷик дигар ба 70 ва 30 тақсим намешавем. Ман шуморо ростша мегӯям, мо медонем ҳама чи. Мо як миллатем, як парчам дорем, як тақдир. Роҳи мо роҳи иттиҳод аст, на ҷудоӣ. Вале иттиҳод танҳо тавассути ҳақиқат, адолат ва ислоҳот имконпазир аст. Ман шумо боз якта чиза мегӯям. Например, мана нигоҳ мекунитон. Ҳамун чи ба медаройтон, гражданская война ба ҳамҷа ба медаройтон, ҳамун чи ба ссылка ки гражданская война менависон медаройтон, ҳамҷа медаройтон якум вохӯри 17 ман шумо мегӯям коди шоҳи нав, шоҳе ки ҳаст, ман шумо бозӣ мефаҳмонам бо Эмомалӣ бо чӣ коди шоҳи нав истифода бурдост. Фаҳмидед? Шумо наметонтон. Яъне ки ман гуфтагӣ будам, шоҳ таваллуд мешавад ва ҳамон антенна бо ин частота дорад, радио ба ҳайку частоташ мегири, канал меқапад. Эмомалӣ ҳозир истифода бурдост ҳамон. Ино ҳамон вақт истифода, ҳар як ҳодиса ба, ҳар як ҳолат ба, ҳама чи ба шоҳи нав код мешавад. Ҳама таваллуд мешавад худо. Шоҳи Эмомалӣ кодча ҳамеша одамкушӣ ба истифода бурдтон шумо. Фаҳмидед? 17 21 06 83 ман ҳақ наметиҳам ки шумо одамкушӣ ба истифода баритон. Ман шумо рост ча мегӯям. Соҳибаш ман ҳастиям. Фаҳмидтон? То что ки мана нигоҳ кун, дия? Ман шумо мегӯям. Байрақи Ҷумҳурии Тоҷикистон, например, айку 165 метр дорадам. Ман сохтагим не, бобои ман сохтагиш не бе. Ман шумо мегӯям. 16 ҷамъи 5 21 мешавад. Медароитон меёитон ки дерождени ки. Фаҳмидед? Ё, например, қасри ҳамон Эмомалӣ ба дароитон, қасри миллат ба. Бараша бинем. Италиянсо сохтагӣ, бе ман сохтагим не. Падари ман сохтагиш не. Фаҳмидед? Анамунам ҳамаша мебинтон, геолокатсияоша мебинтон, шоҳи нав. Ҳама зданиҳои Тоҷикистон ба. Например, ман шумо мегирам. Мана Эмомалӣ рафт, нигоҳ кунед. Эмомалӣ рафт, ин инҷа тамошо кардастон шумо. Эмомалӣ рафт чӣ? Ина, например, Эмомалӣ рафт, агар ихе кунем, например, мана нигоҳ кунем, дарвоз ба. Ман нигоҳ кунем. Ина нигоҳ кунем, шумо аввал. Ман ҳаминҷа рафт, ҳамин чие кушод? Моста. Чия? Ин ҳамин туннела. Туннела кушод. Бародарои ман ки боштон, туннела кушодагӣ ки бошад, ози иститон. Ҳамин туннел, ман шумо мефаҳмонам, ҳамин туннел дарозиш мебинтон. Ман сохтагим не, архитекторо ман нестиям, бо чӣ накунен шумо. Фаҳмиден? Ина нигоҳ кунен. Например, Помир Инсайд навистагӣ. Ҳозир мебинонем. Мана нигоҳ кунен. Диден? Анамина диден? 33,88. Фаҳмидесен? Шумо 33,88 метр. Окей, анами Эмомалӣ рафт ҳамина кушод. 33,88 метр дарозиш. Ина. 33,88. Ман шуморо мегӯям. Чун 33,88 ҳама ҷо ба коди шоҳ ҳай. Ҳамина хотиротон набурдтон. Фаҳмидед? Чӣ коди шоҳи нав, чӣ коди Бобоҷон Ғафуров, хуну рагу пайвандотон ба иликотон ба ҳай. Накунем. Шӯхӣ накунем. Ман шуморо мефаҳмонам. Ин давлатҳои абарқудрат ба мактаб ба мефаҳмонанд ин чиза. А Тоҷикистон ба конститутсия ба фаҳмондагӣ. Конститутсия моддаи ҳамун 69 якумаш муайян кардани сиёсати хориҷӣ ва угадат мекунанд, меёбад. Ани кодҳои шуморо ман ёфтагӣ, ман ҳеҷ ки суҳбат намекунам, медонтон шумо. Ман дар дасти хоҷаҳои шумо изолятсия ба маҳкам. Лекин 33,18 88 ҳисоб мекунед 3,36. Фаҳмидед, на? 3,36. Например, мана ҳозир ман ина мемонем, ҳозир нигоҳ кунем. 3,36 ман нигоҳ кунем. Инам ҷой нигоҳ кунем. Инам ҷой хондастон. Ҳамин чиз кушода шуд. Агар гирен агар, например, 34 7, фаҳмидед, на? 7 6 9 15 мешавад 6, 6 7 мешавад 13, 13 8 чанд мешавад? 21. Дидем? Ина метраш афтод. 3400 метр. Ман ҳозир вай катиам мефаҳмонам, болош бинависагитиям. Ман ин сайти Эмомалӣ ба медароятам нависагӣ 6 метру 98 метр. Шом любой ҷо кати занитон мо буро. Но ҳаққаше, ин чиза ҳаққаше истифода бурдан то шахс худаш набошад мумкин нест. Барои он ки гравитатсия ва антенна, гравитатсия вайрон мешавад, гравитатсияи замин вайрон мешавад, гравитатсияи инсоният худаш формулаша гум мекунад. Барои он ки шоҳ метавонад рақама дига кунад, ман метавонам рақама дига кунам. Фаҳмидтон? Худам аз ҷои шиштам. Калам қати ман медонтон ки ман ҳушёр, ман оғом бахом, ман ба ҳама чиз ёд додагӣ. Но то что ки мани ина нигоҳ кунтон. Ман инҷа, например, мана нигоҳ кунтон. Ман инҷа мегӯяд ки Болои ман ин ба 33 88 нависагӣ. Ана ман шумо мефаҳмам. Нигоҳ кунед. 33 6 рақами Эмомалӣ. Фаҳмитона? 3 8 8 16 да андамира бена 16 3 3. Но ҷамъ мекунед, ин хитрость а, хитрость а мондагӣ. Фаҳмиде? Ман бисёр чизҳо мефаҳмонам. Хитрость а мондагӣ. 1 6 7 мешавад. 7 6 муброрӣ минус кунӣ, 1 муброд, 17 мешавад. Бо ҷои анамун координатсияи шоҳи нав таваллуд шудагӣ. Фаҳмитон? Ин хитрость, ин наметонад, ин дами фаҳмишам. Любой мост, мост сохмана, моста мебинем, мостам бинтон, любой чи, хонаотонам бинтон, хонаотона, например, бобоҳотон, ҳоли ман набудам, таваллуд шуда набудам, сохта буд бобоҳотон. Равитон, ҳисоб кунтон, қулӯхе ки мондагӣ, пахса қулӯх, ҳамона ҳисоб кунтон, баъд бинитон, УВД ба равитон, личный дели мана гирифтон, анализ кунтон. Фаҳмиде? Хунотонро гирифтон, гуфта будам ман, пӯстотонро гирифтон, мӯётонро гирифтон, любой чизотонро гирифтон, фарқ надорад, ман ба хоку обу любой чизотонро гирифтон. Намешавад. Ман бисёр че медонам, просто намегӯям. Мана, например, мана гӯштон, мост сохт, моста нигоҳ кунед, мост сохт, мана нигоҳ кунтон, пули, например, мана нигоҳ кунтон, дар тӯли ин қитъаи шоҳроҳҳо, ки ҳудуди Дарвозу Ванҷро убур мекунад, 109, фаҳмидан, 10 мешавад, например, 7 кати 17 мешавад, ина 52, вай 10 мешавад, боло 1 9 10 мешавад, ма ин 17 мешавад. Нигоҳ кунтон, 17 8 мешавад. Ман инҷаша ҳисоб кунтон, 11 5 14 мешавад, панҷ панҷ панҷу боло ҳафт ҳашт 13 мешавад, 13 чор мешавад, чор общий мешавад 92, 11 мешавад, 16 ҳафт мешавад. Ин тарафшам фаҳмиден? Болоям ҳисоб кунед, агар 17 мешавад, 109, фаҳмидан, инҷа ҳафт мешавад. Ана ина ҳисоб кунед, 16,5 километр, 16,5 ҷамъ кунтон, чанд мешавад? 21 мешавад. Ҳама ҷо баҳай, инами 633 метр, любой ҷо баҳай, бовар кунед, ман шумо мегӯям. Фаҳмиден? Но фикр мекунед, ки ина 12 900 метри тӯлонӣ ҳамаш мумкин не. Эмомалӣ ҳақ, ман шумо мегӯям, ки частотаи алиш мекунам ман, тамом, ҳамун радио ба. Барои ҳамон ман гуфтам, ки шумо ба ҷониби ҳукумат биям, шумо ба намин гапи ман. Короче, гӯш кунтон, ино зад дидтона, гӯш кунтон, ман ин коди генетӣ нигоҳ кунтон, день рождения ошон, день рождения нигоҳ кунтон, ман шумо мефаҳмонам, фаҳмитон? Нигоҳ кун, Википедия ба ҳар як кадома дони бояд. Анамина, анамина ки донистӣ, ино ягон вақт фиреб кард наметавонад шумо. Ман ҳоз сиру асророшо намедонам. Ман нигоҳ кун, Озода Раҳмона день рождения ша ҳисоб мекунӣ, 2 мешавад, фаҳмидӣ? Ҷамъ кара буроӣ, фаҳмидӣ? Рустами Эмомалӣ ҳисоб мекунӣ, якта день рождения фальшивый шайку Википедия, 87, 87 не, вай 85 год рождения ш, 2 мешавад, 9 мешавад, фаҳмидтон? Гӯш кунтон, Қоҳир Расулзодаи день рождения ша ҳисоб мекунтон, ва ин 1 мешавад. Муҳиддин Кабирия день рождения ша ҳисоб мекунтон, 3 мешавад, фаҳмидтон? Сӯроби Зафари день рождения ша ҳисоб мекунтон, 6 мешавад, фаҳмидтон? Меёйтон, Шарофиддин Гадоев день рождения ша ҳисоб мекунтон, 2 мешавад. Маҳмад Иқболи Садриддин день рождения ша ҳисоб мекунтон, 15 май мешавад. Анакон, гӯш кунтон, ман ин кода дидитон, агар ҳами ҳамина ҷамъ кунтон, агар день рождения шона, 16 3 3 мешавад, 16 охота, фаҳмидтон? Ҳама дони бояд, ҳама. Агар нӯя қӯш кунӣ, гар нӯя день рождения Рустам, агар ҳамаша ҷамъ кунӣ, 2 кати ҷамъ кунтон, мешавад 22 мешавад. Барои анамун 22 ба ООН ба рафт, 22.05.2025 ба ООН ба рафт, баромад кард, фаҳмидтон? 22 агар нӯ кати кунтон, 85 кати кунтон, фаҳмидтон? Агар 87 ки кунтон, 2 мешавад, фаҳмидтон? 2 мешавад, 16 мешавад, 16 3 3 мешавад. Шикорошонро дидтон? Фаҳмидӣ? Ана кун, мани 7 мешавад, 7 7 ба агар нӯи Маҳмад Иқболам қӯш кунӣ, бо 16 мешавад, медонтон? Ҳафту нӯ бо 16 мешавад, бо 16 3 3, яъне ки шикори миллати тоҷик. Ана кун, гӯш кунтон, код ана мехе код кати мерад. Агар манина общий ҳамаша ҳисоб кунтону се ба ҷамъ кунтон, агар се ба тақсим кунтон, гар сета 6 мешавад, рафт ку омба, фаҳмитона? Медонтон шумо. Анакон гӯш кунтон. Поёни ҳамина мебинтон. Ман ина дидтон, ино чӣ хел мекунанд. Ман ин, например, шоҳи нав, день рождения ш 21. День рождения аяк тарафай ку нигоҳ кунтон. Ман ина ҳозир монигар байна нигоҳ кунтон, ситори кӣ шуд? Ситори яҳудиҳо шуд. Фаҳмидтон? Дидтон? Нигоҳ кунтон. Нигоҳ кун, ман мегирам ҳозир. Дидтон чӣ хел кор мекунад ино? Ман ин день рождения шоҳи навотон. Ман ин Абболо Рустам, ина кодаш. А ин тарафай ку Шарофиддин Гадоев, например. А ин тарафаш Озода, например. Нигоҳ кунтон чӣ мебурод. Дидтон? Ситори ки буромад? Фаҳмидтон? Ситори ки? Ин ҳам хел система ки ди глушить мекунанд шоҳи нава. Фаҳмидтон? Ин чиза ҳар яктат бояд донӣ. Фаҳмидӣ? Ино миллата нестӣ ба бурдосиянд. Фаҳмидтон? Ин наука, дониш. Ин ягон чиз нест. Наука кати ман исбот кардосиям. Худотон меёбтон. День рождения ҳама ҳамина. Барои ҳамон агар дилитон агар, например, ина ин 22, ман гуфтам 22 он рафт. Медаройтон, мебурод, меёбтон. Ҳамаша ҳисоб мекунтон, мана нигоҳ кун. Например, айку барои чӣ ҳамахе кор мекунад? Мана, мана, гӯш кунтон. Ман дуе дидтон, день рождения шоҳ ба айку, например, ду бошад, ду мистад, се, се ҳаст, ҳарча ҷамъ кунӣ, се мешад, Муҳиддин Кабирӣ мистад, а як тарафа такам кунад, инаш айн тарафа такам кунад, инаш айн тараф, айн тараф, айн тараф. Агар мана хе ҳисоб кунӣ, мана хе моним агар, мана. Нигоҳ кунтон. Системи сатанистский. Фаҳмидтон? Ино девона. Фаҳмидтон? Ман научный исбот мекунаму, но ино ҳушошон нест. Ҳамаша. Нигоҳ кунтон. Манами энергии шоҳа берин ба буромадан намемонад. Клано биям, вазиро биям, роҳбаро биям, ҳамаи мақомот ба. Анамина берин буромадан намемонад. Барои чӣ? Барои он ки шитоби клано дига одамои басавод бедор нашаванд, шикор накунанд. Чӣ фаҳмидтон? Глушить мекунанд, яъне ҳама каса. Рақамҳо ҳайку, рақамҳое бин, день рождения ошон ба рақамҳои, например, айку ду ҳай, як ҳай 21 мешад, а? Например, а? Аҳамиятитон. Се ҳай, дую як се мешад, шиш ҳай, например, суйро фаҳмиди, а? Шишмоҳагӣ. Фаҳмидӣ? Ҳама хел. А ҳама мегиранд, ана мехе ҳуҷум мекунанд. Фаҳмидтон? Глушить мекунанд. Баъд агар ҳамин коди шоҳа гирифтон, агар 17 ҳамун мешад ва истифода мебаранд. Через худошон энергия, короче, ман гуфтам ку мавҷ ҳай, бародаро. Мавҷ ҳай. Мавҷ. Мавҷи замин, об, хок. Фаҳмидтон, на? Мавҷи замин, об, хок, ҳама чӣ. Фаҳмид? Ман инҷа шароит надорам охи. Ман зиндони ино баку. Фаҳмид? Зиндони хоҷаошон. Ино мақсадошон ҳамахе буд ки Рустамак бо ман тан тиям. Ман тан наметиям ягон вақт Рустамак. Ин бозиҳошон ҳамаш бозӣ буд. Фаҳмидтон? Ман рост чӣ мегӯям шумо ба. Но а куҷо ман кодошонро медонам, игра гения мехонтон, э тамошо мекунтон. Шоҳ код дорад ва тан наметиҳад. Ино хост ки ҳамин день рождения ошон ҳамаша ҳай кун, ҳама код ҳай. Например, день рождения, айна мехе менависон, день рождения ҳамаша мегирифтон, например, ман нигоҳ кунтон. Агар ман ина ҳамаша ҷамъ карда бироитон, ҳафта одам, а? Например, ҳафта одам. Например, ҳафта одам ай ҳамҷа. Ҳамина ҳамаша як ҷами ду, се, се ҷами се, шиш, шиш ҷами чор, 10, 10 ҷами панҷ, 15, например, мана 15, шиш, 15, 15 ҷами шиш, 21, правильно? 21 ҷами ҳафт, 28. Як ҷами ҳашт, 10. Агар ман инҷаям ҳамаша ҳисоб кунтон, ман инои ҷамъ кунтон. Фаҳмтон? Шоҳа ҷамъ кунтон, агар 10 мешад. Шоҳ ҳама вақт 10 бам бурод, король бам бурод. Фаҳмиди? Як бам бурод. Фаҳмида? Но ино глушить карда намешаванд. Ҳама каса ҳама тараф ин клан. Фаҳмиди? Фаҳмо? Но мақсадошон нест кардан. Ин чизо кор намекунад дига. Ин чиз ошкор шудагӣ. Ҷумлаи ҷаҳонӣ ин код репрессия. Фаҳмиди? То что ки ман вазифам миллат ба фаҳмондан, Ман бояд фаҳмонам шумо. Фаҳмитон? Наука кати мегиритон. Ягон чи не. Знание чисто. Википедия медароитон, день рождения ошонро мегиритон, ҳисоб мекунед бисёртар. Фаҳмитон? Ино задост. Но шумо бояд фаҳмидтон ки чӣ хе, репрессия, геноцидошон чӣ хе фаҳмидтон, мефаҳмидтон худотон. Ман шумо мегуфтосиям, ман то что ки поён мондаги ҳисоб-китоба, день рождения ошонро ҳамаша мегиртон, аними одамоя. Озода Раҳмон, Рустами Эмомалӣ, Қоҳир Расулзода, Муҳиддин Кабирӣ, Сӯҳроб Зафар, ҳамеша ҳисоб мекунед, худошон мобурд. Википедия баҳай, меёйтон, Гугл баҳай. Фаҳмидтон? Ино то что ки бозӣ карост, бозиҳошон барои установление муайян кардан ва шикор кардани миллат буд. Тамом, дига ҳичи нест. Ҳамун ҷанг, ҳамун ҷанге ки ино карагӣ буд, ҳамун ҷангошон просто ҷанг майдонаша дига кард, майдони чӣ кард? Майдони онлайнӣ кард. Пеш майдони чӣ буд ку? Майдони чӣ? Дидтон ки то что ки ман бар зидди ситораи яҳудиёям ягон чи, ягон проблема надорам. Но ино ҳама хел чизоро бовар мекунад. Ино сохта додагӣ. Какой-то яҳудиёям ки ба савод ҳаст, ҳамин системаи сохта додагӣ ино ба координатая. Барои он ки вақте ки день рождения ба дуҳай якай, ҳамун ҳама хел день рождения ҳое мегирӣ, гирдашро мемонӣ, кушоди кушода нашавад. Фаҳмидтон? Вообще-то намефаҳмед, хат шумо намефаҳмитон, кӯлобиё, модаротон нафаҳмидам, хел мурда мебуроед. То что ки ана ҳамун ба ана мехел система кор мекунад. Фаҳмидтон? Ё як бор дига фаҳмонам? Фаҳмидтон ё не? Асосан ҳамин чиз. Ина бояд ҳама донед. Фарзандотон, падаротон, набераотон бафаҳмонтон. Барои он ки инҷа ба ино коди ана ҳамун хоку обу замина дига карад. Мефаҳмитон шумо? Барои ҳамон ино тоҷа бурда додагӣ. Фаҳмитон? Ино чӣ вози ман мисол чанд бор зад инҷа ба мисол ҳар дафъа инҷа дароигар бо суратҳои асар каранд. Фаҳмидед? Салом ва дуруд бародарон. Салом алейкум. Ва алейкум салом, салом ва дуруд ба шумо ва ба тамошобинон ва ба кулли мардуми Тоҷикистон. Бисёр гапҳои хуб гуфтед. Ман мехоҳам каме иловагӣ. Ҳамин системаи дидед шумо? Гӯш кунед, вақте ки гап мезанем, биё якта якта гап занем, ки ҳама да маъқул шавад. Гапҳои гуфтагӣ маъқул бурмерам. Ин система аз қадима омадагӣ аст барои вай кардан. Ана шумо да як савол: барои чӣ Тоҷикистони монда тамоми ҳамин донишҷӯҳо, донишҷои маълумоти олӣ мегирифтагӣ чизо ҳамашон нулевой вариант шудагиай донишҷӯён? Барои чӣ? Вақте ки Эмомалӣ бесавод, ҳама чӣ мешавад? Хона падар бесавод, баъд чӣ мешавад? Савод. Майли, майли, шумо и хел гуфте, ман дига хел мефаҳмам. Шумо фаҳмидиш, фаҳмид шумо и хеле ки мисол Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳур савод надора, халқ бесавод шудага. Не, фикри ман дигар. Вай савод дора, мо шумо савод надорем. Барои чӣ гӯеда? Вай да халқ агар то кулли халқи тоҷик нодониш шава, аз дониш берун шава, беақл шава, идора карданашон осона. Вақте ки сари гӯспанд чӣ мешава? Офтоб сахт гармӣ мекуна, сараш хам мекуна. Инам хеле. Гӯш кунед, шумо оиди мавзӯъ гап занед. Муовини ман ҳастед, но оиди мавзӯъ гап занед. Мавзӯи мо имрӯз ваҳдат. Барои чӣ ваҳдат биям, ҳабда бо ина вохӯриҳо биям, ҳамаш ба инамин код рақамҳо вом хӯрад. Савол чуа? Коди геноцид, коди геноцид чуа? Савол. Темаи дига ҷо бурдан дар кор не, асос тема ба имрӯза мавзӯъ. Ман дониш, дониш сабаби вай чизо ман медонам ки кадом вақт ба ҳамон мавҷа дига кунам, агар чӣ хел шавад, вақташ биёдгар мекунам. Вай чизо ҳичи нест. Чуа ман ин чиз муҳим ба асос? Чикор кардан дар кор? Чикор кардан? Чӣ пешниҳод мекунед шумо? Ҳама чи кушода шудагӣ, гага медонад, ҳама гаг, весь дунё медонад кодошон, яъне ки коди идоракунии Тоҷикистон шикастагӣ. Ҳама хел фаҳмид шумо, яъне ки частота дорад ку, ҳамин частота дорад ҳар як давлат, медонед на? Частота, мавҷ, анамон мавҷ шикастагӣ, тамом, нест, нест, данный время нест. Ман дига вақти он омадагие ки халқ хезанд, дига талаб кунанд ҳаққи худашона, давлат овод кунанд. То кай нигоҳ карда мешинанд, ки то охир як марди ҷавон, охирон марди ҷавон аз Тоҷикистон ворид мешавад? Баъд чӣ кор мешавад? Тоҷикистон нест шадан мехоҳанд. Тоҷикистонро нест карданиянд. Тоҷикистон, дар Тоҷикистон мо ҳама миллат ҳаст, ба ғайр аз тоҷики ҷавон. Ҳама миллат ё ҷавоне ҳаст, ки тасаввуроте надора, мисол, чи дар дунё чӣ хабарай, чӣ корҳое дар дохили ватан, ё ине ки мариз аст ё бечора аст. Ози вақти он омадаги хеста талаб кардан дар кор аст. Тамом, дига ягон роҳи дигаша ман намебинам, бародар Иззат. Дига ягон гӯш кун, мақомоти қудрати истида коюм. Ман шумо ки кор кардаги якта чиз ҳаст. Мақомоти амният биям, военный биям, ҳама ва час амун сири ҳарбӣ ҳай. Шумо надоритон дига амун валнае ки меқапитон ку кор мефаҳмонтон. Надоритон, связ надоритон, яъне связ нест шумон ба ҷомеаи ҷаҳонӣ кати. Абдулло Раҳмонов буромад, рӯз гуфта мегӯяд, ки душмани мо ҳамаи дунё, ҳамаи дунё блокировка кард шумона. Намемонанд, связ нест, барои антенна нест. Фаҳмидон? Шуморо давлат шитоби нест нашавад. Ман анами кинои мондам шумон ба игра ҳайку гениев. Фаҳмиден? Анами кодои ҳисоб кунитон, онамо рафта ҳайку кабинетотон мешинитон, ки кабинетотонам ҳисоб кунитон, шотон нест. Фаҳмидӣ? Пешониотон ҳисоб кунитон, забонотонро бироварда ҳисоб кунитон. Фаҳмидӣ? Лични дели мана рафта аз чӣ гирифтон? А УВД гирифтон ҳаст. Баъд ҷамъ кунитон, кодаш мебуро. Фаҳмидӣ? Ва код кор намекунад дигар. Ман наметиҳам барои ки ман частотаи дига мекунам, радиои мавҷаша. Фаҳмидтон? Лекин шумо вазифаотон ки шитоби давлат нест нашавад, давлат чӣ кор кунитон? Бояд Эмомалӣ астранит кунитон, ҳукумати муваққатӣ кушоитон. Фаҳмидтон? Худат ҳамат ба ақл ҳастӣ. Фаҳмидӣ? Ман шумо ба гуфтосиям, ин чизое ки сохта буданд тамом шуд. Бовар кунитон, ин чиз дига ягон кас коиш намешавад. Пеш, например, Эмомалӣ анам кодчаша менависту, вазири хориҷаша ягон ҷо фурсондгар ҳама менавист, пеш Путин вай бурда медод, Лавров ба Лавров агар гиридигар хемедбуд, Путин медод, корша буд мекард. Код кати, анам код буд определённый. Дига надордтон шумо. Барои он ки весь давлатҳои дунё медонад, ки шумо антеннаи шоҳа пеш кардаги шумо. Мефаҳмитон? Барои анаму ман шумо ба мегӯям, ки нест мешитон. Фаҳмитон? Ман унҷо ҳеҷ надорам дига Тоҷикистон ба. Ман ростша мегӯям. Но ман ҳамчун ҷузъи шумо, основаи ҳамун сутуни ҳамаш, фаҳмидӣ, кӯҳу пӯҳу об, мана шумон тарбия кардаги. Фаҳмитон? Ман ягон кас фурӯхта шудагим, не ягон кас хизматам намекунам. Фаҳмитон? Нам чӣ ба ман нигоҳ кун. Лекин шумо бояд вазифаотон ки хезитон вай нест кунитон. Ё вай шуморо нест мекунад. Бачаш. Фаҳмитон? Барои он ки шумо ҳама геноцид бихӯш ва ё уже кор намекунад ку код. Шумо фаҳмитон. Вақте ки код кор накард, фаҳмидӣ, код кор накард, ҳамун система коди идоракунӣ мегӯяд, рамзи идоракунӣ. Ҳамҷо рамз монда ку, рамз код мондаги, ман п мондаги, например. Пеш айку пойсутуни давлат. Фаҳмидон? Пеш предвидение, моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ман шумо фаҳмонда додам. Фаҳмидед? П моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Предвид угадат кард наметавонтон шумо дигар. Сиёсати хориҷия. Фаҳмидтон? Эмомалӣ тамом шуда гӯша, антен намеқапад. Вай сӯхт уже. Фаҳмидед? Ани мана истифода бурдан ман намемонам. Бояд блок мекунам. Фаҳмидтон? VPN кӯш мекунам. Гуфти современный агар наука кардигам, VPN кӯш мекунам. Барои ҳамун шумо бояд айку чӣ кор кунитон? Барои ҳамин шумо ягона вазифаҳотон ки ана ҳамуна астранит кунитон худотон. Ё вай шуморо астранит мекунаду, бо ахир вай ку пеши муҳоме меоду, бо ҷомеаи ҷаҳонӣ мегӯяд, ки ҳамуна одам мекуш, мегӯяд, а коди ман, номери коди ман китиме. Чӣ фаҳмидтон шумо? Ман шумо гуфтосиям. Он чизе ки гуфта омадам, ҳамаш шудост. Бо дальше мегӯям мешавад. Ман ин кодо якҷо меёвам. Худошон ҳамаша. Ман ҳеҷ ки гап намезанам, шумо медонед то амният. Инҷо чиотон айку? Миллионта бузотон ай пешои гирду атроф. Лекин давлат бояд нест нашавад ку. Давлат асос. Ё Эмомалӣ, ё хонаи Эмомалӣ, ё инами девоное ки инами одамое ки инами чизои сохтагӣ. Хаш сохтитон. Як гап мегӯям ман шумо ба. Сохтитон, ҳунар кардитон, бозӣ кардитон, 10 солаҳо ҳама кор нашуд. Нашуд, эффект надод. Фаҳмид. Вақте ки фаҳмид, ҳамин лӯлӣ ё автобус медарод ку лӯлигӣ, шумо ҳамихе аз забони худотон ки фаҳмонда. Лӯлӣ медарод, як чиз талаб мекунад, ҳамихе фаҳме ки фиреб карост, сразу чикор мекунад? Бас мекунад. Шумо ҳамихелин ку, ман шумо фаҳмондосам ки бас кунитон. Шумо на нест мекунитон. Вай связкаи ман шумо чӣ гӯям, научным степени мана давлатҳои дунё гӯйтон, якташ Тоҷикистон. Ту свет боим. Фаҳмидиан, хе свет ба чи айку? Ман хе реле, реле боим. Фаҳмидӣ? Ҳамун реле мемонӣ, кор мекунад трансформатор. Якта реле гирифтӣ, кор намекунад, месӯзад. Реле надортон, ҳамаи дунёи сӯзондостон ва ё сӯхтан шумо намемонад. Шуморо нест мекунад, ҳамута мукушад. Чи Афғонистон, чи Хитой, ина Хитой дидостон. Мана Хитой, например, вохӯр. Вохӯриҳое мегирӣ. G7, G7 мегиритон, G7 шуд. Аврупо, Амрико ҳамаш вохӯр. Канада ба. Фаҳмитона, аз 12-ҳум ҳисоб кунтон, 12 бо коди шоҳи шумо намондост. Ман то 15-ҳум рафт. Ҳамона ҳамаша ҳисоб кун, бурӯзум бо ҳам хе мешавад. Ё, например, айку чи Қазоқистон мо вохӯрӣ шуд. Имрӯз ҳозир вохӯрӣ шуд бана саммит Беларусия. Ба чӣ Эмомалӣ наомад? Савол. Барои он ки медонӣ чӣ кор кардагӣ Эмомалӣ? Ман шумо мегӯям, Эмомалӣ тамом круг буромад. Ва ё намебинад Эмомалӣ ба кода. Ва ё пешониш намебинад чо, ва ё антенна мебинад. Шоҳои дига давлат. Фаҳмидтон, ҳис мекунад мавҷа. Вай медонад ки вай дига ҳичи не. Вай дар кор не дига. Мекушанд ҳамата, ҷанг мекунанд Тоҷикистон. Ҷанг ташкил мекунанд, ҳамата кушта мепартон. Вақташ ба суғдиҳо тан надод, ёдотон ҳая, суғдиҳоям анамин корро карда буд. Ин ҳамин системае ки ман ҳозир як бор дига мефаҳмам. Ина, например, система, анамин система бошад агар, ман шумо мефаҳмонам. Например, агар Муҳиддин Кабирие гирим агар, ҳамаша ҳисоб кунем, се мешавад. Шоҳи нава ҳисоб мекунитон, фаҳмидтон? Фаҳмо? Се мешавад, общий ҳисоб кунитон агар. Фаҳмидтон? Се. Вай дафъа ӯ Раҳмон Набиев день рождения чандум буд? Панҷум. 5 ноябр. Ёдотон ҳай? 5 октябр буд. Мебинитон. Раҳмон Набиев день рождения. Эмомалӣ ҳам ҳамхел буд. Фаҳмидтон, а? Ино анамихел системаҳое сохтагӣ будам ки сопротивляться мекунонем. Мавҷа мекушем. Намешавад. Ман шумо мегӯям. Ман шумо мегӯям, хорафтагӣ ман шумо мегӯям. Ман бесавод нестам. Ман якумишин ки басавод ҳастам. Дуюмешин ки айку ҳама чиз медонам. То что ки он коре ки шумо кард, система мегӯедон ки шумо система, например, шумо система мегӯед, ҳамон система аз кор монд. Барои ҳамон Эмомалӣ ҷуғ намезанад. Қирғиз, Қазоқистон рафт ку, бинто ҳам президентҳо чӣ хел кругошон ҷудо мекунад. Даже сердар ҷудо мекунад. Наздик намешавад. Шумо медонед? Ва месӯзад. Мумкин не. Мефаҳмитон шумо? Ӯ худаш гаранг-гаранг мегардам, мӯсафед безор кард шумо. Клан, лишь бы вазифаи натим, власта натим. Ман шумо ба тан намедиҳам, давлат нест шавад пӯст. Ман ҳичи надорам унҷо ба. Мефаҳмитон шумо? Нест мекунам, баъд мегирам бо. Эмомалӣ боим. Эмомалӣ ҳам ҳақиқат ку. Ман ошкор шумо мегӯям. Но шумо нест мешитон ҳама. Чӣ мақом? Но шумо бояд чӣ кор кунитон? Ман ҳамчун ман гуфтам, системаи Абрам Линколн кардем ман кор мекунам. Ман душман надорам. Ман конкурент доштам. Гӯем ина. Инам кор кардитон. Фаҳмидтон? Лекин шумо бо бозӣ мекунам гӯйтон. Агар инаме Рустамака афтондам ман. Ҳам футбол кати фаҳмондам. Чӣ афтондам. Фаҳмидӣ? Любой тата меафтонам. Любой тата. Бовар кунитон. Аз ҷои шишта ман намубуром меафтонам шумо. Барои он ки пул дасти ман ба. Мефаҳмитон шумо? Ҳамихи мефаҳмитон шумо? Хоку обу любой чизи зиндатон пул таш дасти ҳамун шоҳ ба мешавад. Симба. Ӯ бурафт ку гирехта. Хонаш сӯхт, баъд рафт гуром омадан ки хона сӯхт гуфта. Шумо сӯхтанеш дар Қирғизистон майли месӯзон, ягон проблема нест. Ман ягон чи надорам унҷо барои он ки ман фикр кунам. Унҷо сӯхт гуфта. Не, шумо доритон. А то что вай сохтос Рустамак, не, вай сохтос ку, вай ҳеҷ рол бозӣ намекунад. Бовар кунитон. Ҳамин қад сохтос, вай ягон рол бозӣ намекунад. Барои он ки дунё дига хеле идора мешавад. Ҳамун соли 88, 87, ман акои Умед, ман шумо Душанбе будид, бачаи местный, мана нигоҳ кунед, солҳои 78, 79 гарени сохтумон Душанбе ба сахт рафт. Медонед, домои сохтан, этажка петажка. Баъд ҷамъ сар шуд. Чӣ фаҳмидтон? Ин соз, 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 ҳар рӯз дом соз. Не, ёрдам намекунад. Асфалта тиллогин кун, ёрдам намекунад. Фаҳмидтон? Мардума даҳазорите ёрдам ва энергетика ва связь ҳай. Дунё кор карданаш дако. Чархаш. Соат боем гуфтам ку парра. Вай дафа. Ана мехе. Ман ин чизои сохтагиотона шумо миллати ман шумо бифаҳмондосам ки дунё медонад гухӯриотона, ҳаромиҳотона. Даруни Гугл баҳай. Бас кунитон. Шумо одамои калон. Баъзе чиза ман аз шумонам ёд гирифтагӣ. Инам ҷиба одамои будагӣ. Ман душман надорам. Шумо хоститон ки ман подчиняться кунам. Ман подчиняться намекунам шумо. Ман халқ ба подчиняться мекунам. Ман любой кас гуфтагӣ. На ягон хоҷа ба ҳеҷ ки подчиняться намекунам. Ман мардумам подчиняться мекунам. Чишма мана шумо тарбия кардагӣ. Ман дигар кас тарбия кардагиш не. Мана шумо тарбия кардтон ҳама хел. Значит хато тарбия кардтон. Не. Ман мардумам подчиняться кунам, хоку, марзу, буму, ватан. Ватан гуфта Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро намебинам ман. Ҳамчун таваллуд шудаги шоҳ гӯмагар, фаҳмидӣ? Ман ватан гуфта хокама, обама гуфтагӣ. Ман ав вақташ гуфтагӣ хока гир дасти кафат ба замина, ҳавлид ба омада, ҳис кун, мефаҳмӣ. Лекин ман хоку, ватану мардумама выбор кардагӣ. Ман ягон аристократа выбор кардагӣ нестиям. Ман ягон клана выбор кардагӣ нестиям. Шумо мана фаҳмитон. Ман ҳечим намо, ҳама чиз гирифтагӣ, зан, пар, фарзанд, ҳеч надорам ман дигар. Гӯйтон ки. То что ки ҳатто акои умед ку нигоҳ кунед ки ҳамин частоты голос айко ҳамин частота голос частота дорад. Фаҳмида? Чистота. Вокалски школа вокала вокала айку медонда? Ана ҳамун ба ҳатто школа вокала одама ёфта Рустамак як ҳофиза я қатиш хобухез кара авоз мана монда ё записота дорам. Рустамак ман ту ба мегӯям. Хорафта даже нами голоса чирқ-пирқ накун, чаро? Фаҳмидӣ? Голоса ҳайку, голоса. Ин ҳамин голоса гӯш мекард акои умед. Фаҳмида? Ҳамин школа вокал киди, баъд ҳамона гап мезанад. Аноҷо вақте ки додошки гап зад ку, ҳамин гапзани мана мегирид, додошки шита гап задост ку, ана инҷо мегирид, ҳамин гапзани мана мегирид. Ана ба тӯғри кардиан, ҳамин частота ба тӯғри кардиан. Девона шумо, ха ҷодугариётон ха маълум. Фаҳмидед? Яҳудиё кор шумо намешад вай. Мефаҳмитон шумо? Намешад. То присутствиеш поша намонад замин ба намешад. Бо вай чӣ хел минени кати поша мемонад. Ман дилам хунук шуд. Ман ба заҳр додиги шумо. Ман хун партофта буром дига ҳамонҷа. Ҳам самолёт ба ҳам сомонаи ба хун пешоб кардаги ман. Шумо ҳама заҳр дода бутон, кор намекард аз тарафам. Пакар кунем гуфта будтон. Ӯ хоҷаино дома Швейцария фурсонтон. Чтобы анҷо бо инам унҷо бо учониётон айку. Бо инам хеле мавҷа гирифта истифода баритон. Но нашуд. Чикор мекунитон? Ина ҳамат кушода шудагӣ. А калона то хурдата. Мардум саргардон. Чикор мекунӣ? Вакал вай ҳаму ҳофизае ки ҳамин чизе ёд доди ту, номатам ҳаминҷо дар кор шавад мегӯям. Оз бо шӯъба додосата. Мо медонем ҳама чие. Мо фикр накун ки мо намедонем. Ман игроке ки ҳастам накунитон. Рав хо рав қатишу вокал ёд те. Баъд ман мегӯям ки ошно қандай қалай ту гӯмгар ба хели вокала бо акҷо меёд. Ошно қалай ту, ошно нағми дурустми гӯмгар чароса намедонам акои умеда. Баъд гӯям ки привет, как дела, у тебя всё хорошо, гӯмгар. Wie geht's dir? Sie ist schön, гӯмгар. Ба чикор мекунӣ? Ҳар хел кунам. Ана школа вокалат кати. Наметони ту қапида мана. Мана ҳама хел тарбия кардаги Созмони Миллали Муттаҳид, ҷомеаи ҷаҳонӣ. Ҳамитон медонист ки шумо давлата нест каростон. Медонист. Давлатҳои абарқудрат медонист ки шумо нест каростон. Ана буроварда ки ҷудо карду аз шумо. Ҳама шуморо установить карду, ҳама шуморо кушта мепартод. Ман шумо мегӯям. Ҳамато кушта мепартод. Инам тараф будагитам, ӯсу будагитам. Ман ростшо мегӯям. Шумо бо ёрдам намекунад мона кодотон. Ина имрӯз рӯзи ваҳдати миллӣ, инам поин ҳам ба даройтон. Инам коди доска ба нависагӣ ман нишон додам. Google кати даройтон, Википедия ки даройтон. Чӣ мегӯед то ин ба? Наход ҳама код совпадать шавад? Наход Далери Эмомалӣ задержание ш ҳама шиш мешад, қатлу куштор шиш мешад, ҳамин кати тӯғрӣ шавад, не? Ваҳдати миллӣ барои кия? Ваҳдати миллӣ барои ҳамино, барои дузӣ каргиҳошон, барои халқа чӣ караги, ино шикор караги. Халқ дар ягон чи дахолат дорад? Халқа вазъията ино ваҳдат дакара сохи, ино ваҳдат. Мана, гӯш кун, то якта чиз ҳай: ваҳдати миллӣ ҳай, паймони миллӣ ҳай. Гӯш кун, то ваҳдат яъне аҳду ваҳдат, аҳду панд бастим, аҳду панд. Паймон чӣ? Паймон бастим, паймони миллӣ, ваҳдати миллӣ. Ва паймони миллӣ 09.09.2018 ташкил шуд. Представить кунтон, число я Варшава ҳаст, Ютубба, пространствои Гугл ба код. Мо аҳду паймона намешканем, мо қати шумо, фаҳмидед? Ваҳдати миллӣ, всё, ин чи нест, ин поема кода, фаҳмидтон? Ин чизо дига уже ма касе ки даромдоси, простой человек, айсали нав дароид, касе бошид, мо қабул мекунем. Унҷа ба набуромадааст. Барои ҳамин мана чӣ мегӯед? Мана ҳамин систем, қонуни Нютонай, ман шумо гуфтам, қонуни Нютонай ҳамат бояд донӣ. Касе ки кодои мана истифода бурдастон, код уже радиочи дига мекунам, VPN қӯш кард, ки ман ҳар як соат дига намешад, гӯш кун, то ёфта наметонтон дига, фаҳмидтон? Тем более ки ман умри кали ман 1 миллионта цифр тоб мехӯрам, фаҳмидтон? 1 миллионта ку мефаҳмем, кади угадать мекунем. Барои ҳама ман «Игра гений» мондам, кино сеюмба, ки тамошо кунтон, ку меёвитон, ми ки зӯрӣ мекунад, фаҳмидтон? Ё чапаросаш мекунем, фаҳмидӣ? Мамо фарқаш не, ман унҷа ҳичи надорам дига. То что ки қонуни Нютона, қонуни Нютон яъне обратный ход, обратно кор мекунад. Ҳамун мавҷ, вақте ки мавҷа ёфт, одаме ки мавҷа ёфт, ҳамун частоташа ёфт, радиокати связисто меқапад ку мавҷа, медонитона? Ман ҳамин Гугл мавҷ дорад. Например, ссылка роӣ мекунитон ку, ссылка ба частота ҳай, медонитона? Рақамо, анамо частота, анамо шоҳам частота дорад, анамо мавҷотон нест дига. Мавҷи заминотон, мавҷи оботон, мавҷи худотон, мавҷотон айку давление тотон чекунтон рафта хунотона мавҷаш дига шуд, дига хел шудааст, тез тез бозӣ карда истодааст. Шумо медонтон ина? Шумо медонтон? Ҳавоя гиритон, намедонам, ону частоты света хеле энергетически чия мефаҳмитон ку, хе монда, анамуна фаҳмитон? Любой хе технический смысл, научный смысле гуфтосям ман. Шумо дига ёфта наметонтон вая. Чӣ фаҳмитон? Любой чи созитон, здание ҳои месозитон, здание наму чия сохтитон, парламента сохтон, ҳамун формуле анамун кикати шоха монда сохтитон. Не, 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 хони бобоотон, ҳамон хони бобоотон ҳам ҳозир даромада шимтон ку, камтар шимтон, хеле буғулмиш мекунтон, хеле чото намефорад онҷа шитон. Даже ҳамун чиотон меам, парламентотон меам, дига шитан намефорад, берин буром мегӯетон. Чӣ фаҳмидтон? Мебинем, чӣ бозӣ мекунем. Частота ки накунитон, қонуни Нютон кор мекунад. Ман научный степени мегӯям, ман хеле системаи шумо аҷинабозиотонро намекунам, фаҳмидтон? Вай одамои бесавод хе корҳое мекунад, одами басавод дига хе кор мекунад. Одами басавод, дониш ман ин чиза сохтагӣ, дониш ман ин чиза сохтагӣ, фаҳмиде? Барои ҳамон ин чиз шумо ба, например, айку 143 ё аз 1 километри квадрати ай, например, 84 бошад, агар чи кин, агар 21 17 бошад, инҷа ба ҳама шай манба, фаҳмиде? Накунен ин коротон. Амма инҷа бо як одами озодӣ нависти даромадӣ, бо кор намекунад, асар даро. Барои ҳамун шумон чӣ гуфтани? Анамин кодоба, кодоба чӣ гуфтани? Мана, акои Умед, шумо чӣ гуфтани? Чӯи хе кода, код ина поёни ссылки ҳамин запись ба ҳай, ҳамаша ҳисоб карда буром. Иззат, Иззат бародар, шумо мегӯед, кодо бари чия? Охи, кодо бари он чия ки гуфти, вай филм, кинои вай аст ку, «Операция И», ба мегӯяд ки «Почему И? Чтобы никто не знал». Охи, ҳамин, охи, ҳеч ка нафаҳма. Одами илмдор мефаҳма, одаме ки мисол синфи чору панҷ хондагия, чизаш, донишаш заиф аст, акҷо мефаҳма, ки код чиай и чӣ гапай, чӣ гап нестай. Ҳози фикри ман ки дига хел бо ба шумо ин тараф қати гап мезанед, шумо бо ин тараф гап мезанед, ман тарафи дига мехоҳам да бародарону. Акаи Ҷамол, Муҳаммад Ҷамол чӣ? Камератонро кушем, баъд ман боло ворид кунам. Камератонро кушем. Барои он ки камератон дигар ҷой нишон дод, камера куштан. Ана, куштен, ҳозир ман қабул мекунам. Барои ҳамин касе ки ворид мешавад, оиди ҳамин ваҳдат суҳбат кунтон. Фикротонро гӯйтон, чизе мегӯйтон. Ина апаи чароз шумо чӣ мегӯед? Баъд ва одам дарод. Агар шумо чӣ мегӯед? Овозтон ҳозир истид. Нест. Ина акун анакун ҳозир истид, ман мекушам инҷа. Нашудост кушода. Ман не знаю. Худатон кушоед кани? Ман намедонам чӣ ман нашудост. Ё асар як бор буроиди, я бо асар дароид. Ҳамин мардумма ман гуфтаниам ки анамхел чиз ҳай. Вақте ки радиочаҳо буд, тоб медодӣ, частота ҳай. Меқапад. Поён ман кинои мондагӣ игра гениев ҳай. Мебинитон, мефаҳмитон. Ино ҳамун частота ки ти маълумот метиҳанд. Например, агар ман гирам, агар барои чӣ ҳамин хел шумо фаҳмитон. Например, агар ҷамъ кунитон, агар день ҳаминоя одамое ки задержать мекунанд, ку мана последний задержание ҳисоб мекунем, нӯҳ каса кӯло ба дастгир карданд, баъд бо 15 каса дастгир карданд. Фаҳмидтона? 15 каса Маҳмад Иқбол день рождения ҳамши ҷамъ мекунтон, 9 мешавад. Фаҳмидтон? Яъне ки одновременно агентура ино ҳисобот метиҳад, ки любояш ҳисобот метиҳад, ки ҳамин день рождениашон 24 6 ҳаме ҳамино любой ҷо мана рафта тиҳад суд ба любой ҷо тиҳад, ман ино суд мекунам. Ман ҳамина ждат дорам. Нависани ҳаминои суди ҷаҳонӣ ба Гага ба расследование рафто. Просто ҳамин кодошон день рождения ҳамино кати. День рождения Озода якта китобо менавис. Халқ день рождения Озода менависӣ, плюс мекунӣ. День рождения Рустам менависӣ, день рождения Қоҳир Расулзода менависӣ, день рождения Муҳиддин Кабирия, день рождения Сӯҳроби Зафара. Ҳаст Гугл ба. День рождения Шарофиддин Гадоев, день рождения Муҳаммад Иқбол Сад. Баъд ҳисоб мекунтон одамое ки хешу таборотон дастгир шудаги ҳамаша. Анамо числоҳо кати. Тамом, код мебурод. Дига ҳичи. Сиру асрораш ҳамин буд. Фаҳмидтон? Ина ман намегӯям. Радио Озодӣ ки мебинтон, ки кай дастгир кард, кадом вақт дастгир кард, чандта цифр дастгир кард. Анамон чиз отчёт додан, яъне. Шитоби Эмомалӣ пул ҷудо кунад, агар ҳаме ҳамино ба ҳар касе ки ҳаст, ино ду тараф ду футболни команда шудагӣ. Як тараф мисол Қоҳир Расулзода, Озода, Рустам як команда, он тарафи кӯча ҳукумат гӯем. Ин тарафи кӯча ба гиримагар ки ҳизби Наҳзат, Паймони Миллӣ, ҳаме ҳамино бо як 24 ино ҳамун фронти халқӣ ҳамин ҳамаш. Ду кӯча. Ду кӯча. Мардума ҳайку ин тараф гузарад, установид мекунанд, ин тараф метиҳанд, чикор мекунанд? Агар не давним давно шумо инқилоб мекардед. Ман росташа мегӯям, научный степени наука кати ман исбот карда додам. Ин наука ай. Ин ягон чи нест. Ин ягон осмон намедонам. Ман афсона нақл накардам. Google, Wikipedia мезароитон, ҳисоб мекунтон худатон. Ин ҳамин датаи чиам мондагӣ ман. Ваҳдати миллӣ ба вохӯрданошона. Ино қатл карост. Дига халқията, дига территорияи қатл карост. Дига ҳеҷ чи нест инҷа ба. Фаҳмидтон? Антон Ю. Ассалому алайкум, аки Зайчашмо. Салом алайкум. Ин маънаи гапи шумо халқи мо ба 10-15 сол баъд мумкин фаҳмад. Майли, пуст баъди 10-15 сол фаҳмад. Пуст баъди 1000 сол фаҳмад. Чӣ фаҳмидӣ? Ман медонам ки мефаҳмад. Ман ки фаҳмидам, вай мефаҳмад. Ин чиз проблема нест. Дальше суҳбат кун. Фикрата гӯ. Ҳамин якта система буд, макиавелизм ба. Иногда своего противника император должен найти такого человека, ман рус тоҷикиш бигӯям, ман шумо мегӯям. Короче, император бояд як одаме ёвад, ки байни ҳамун критикош ба ҳамун дароду на критиковать кунад вая, на ҳайку чӣ кунад, просто раҳгум занонад, ки ман ин раки равемгар меафтим чуқур ба гӯд. Фаҳмидӣ? Ман ин раки равемгар чуқур ба намеафтим гӯд. Тамом, ин ҳаст. Макиавелизм мехонӣ, мебуро. Не, просто ман фаҳмидам шумо. Нашуд дониш, ман то ҷавоб додам, действительно. Ман фаҳмидам шумо, фаҳмидам. Просто халқи худмо ба ҳам фаҳмондосе, фаҳмондосе, намефаҳманд. Мегӯяд, ки ҳозир ман комментариёшо хондостам, мегӯяд, ки ин чӣ гуфтоси, хеле хеле. Не, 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 вай, вай чӣ гуфтос, вай чӣ, вай фикри дига ҷо бурдан, вай манипуляция, интрига, политика ба нормальная ин чиз. Ино ҳама хеле кара будан, ино ҳама хеле кара ондосиян, ино то ҳозира чува мон гага додим, ино ридаги чува просмотр ман ҳамин барномаошона бинтон, барномаи ҳаминое бинтон. Например, мана мегиди Шарофиддин Гадоев рафт, например, чи Радио Озодӣ буромад, Радио Озодӣ буромдагиш дидон, 15:01 секунд баромадаш. Ҳам анамун рӯзи рафтагиш Афғонистон ба, Афғонистон ба рафт рӯзи 28-ум, барои он ки Рустам чӣ ба мерафт, Ню-Йорк ба, чтобы фикри мардум ҳайку ин тараф бабандад, ин бозӣ каранд. 28:04 рафт вай. Даю дая мегирӣ, короче, чор кати апрел буд, апрел буд, да, апрел буд, май Рустамак рафт. 28 ё 29 рафт, 11 мешад, 11-и чор 15 мешад. 29-ум рафт Афғонистон ба, фаҳмидӣ? Фаҳмо? Пошто ки ин чиз Гугл ба ҳай, ин Ютуб ба ҳай, ин ман сохтагим не, вай псевдо оппозитсия. Вай ин чиз бояд, ин чиз уже ошкор шудагӣ. Расследование рафтоз уже ҷомеаи ҷаҳонӣ, давлатҳои абарқудрат, системаҳои спецслужбаҳои давлати дунё уже ошкор кардосиянд, ки ино барои разведдеятельность дига одамоя фирсондагӣ буданд ин давлатҳо ба, фаҳмидӣ? Ман ту ба ростша мегӯям, просто ино ки бозӣ кардан дакор буд, ки афтондан дакор буд. А то что ки ино гӯӣ, ки барои ино, барои муайян кардан, заблуждение бурдан ҷомеаи ҷаҳонӣ, бояд раҳгум занондан дакор буд. Ҷомеаи ҷаҳонӣ ино ки ҳамкорӣ мекунад, ҷабрдидаю қатлу куштор мӯл кардагӣ барои Рустама овардан, ҷомеаи ҷаҳонӣ раҳгум занондан дакор буд, бо оштӣ шудан дакор буд. Чува день рождения, ман шумо мегӯям, чува день рождения, ман туба мегӯям, ин чиз ягон чи не. Чува день рождения Саид Абдулло Нурӣ 15-уми март, чува день рождения Маҳмад Иқбол 15-уми май? Савол туба, фаҳмидӣ? Меёвам психология, анам хе одама меёвам, фаҳмидӣ? Анам ба тӯғрӣ мекунам, анаму аму координата ба тӯғрӣ мекунанд, аму система кати кор мекунам, фаҳмидӣ? Ин чиз ҳамаш ай, ин чиза учёный ҳо медонанд. Ту гӯӣ, ки майли, пуст ту фикр кунӣ, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ не, ҷомеаи ҷаҳонӣ уже санксия мебурорад ҳама иноба. Ту мебинӣ, шумо тамошо мекунед, шоҳид мешудон. Ман як вақт буромадагӣ, мана медонам, чӣ мегуфтам. Ҳамино мана мегуфт, ки девона, намедонам, ҳар чӣ мегуфт, ҳар чӣ буроварда буд. Но фаҳмидӣ, ки ман чӣ коршон кардам? Ман як Рустама Эфиротона нигоҳ карда фаҳмидестем. Созмони Милали Муттаҳида Рустама афтад, рафта чуқур ба якуним сол кор кардам, чтобы анаму китоб, унҷа китобе имзо кард ку, аму китобе имзо кард, ки ман садта унҷа қонун нашай. Вақте ки имзо мекунӣ, яъне ту қонуни байналмилали вайрон намекунӣ, площадка и Созмони Милали Муттаҳида барои карьерат истифода намебарӣ. Но вай чӣ кор кард? Идеяи дига киса дузид, унҷа ба дига хел гуфт. Созмони Милали Муттаҳид ба даруни Тоҷикистон омда, журналистои Тоҷикистон, ки як сол, ду сол айку идея якаби ани ани ин, ани ин, ани ин гуфтам, фаҳм, даже стадионоба. Вақте ки моҳон задим, ҳамун рӯз вай омаду чур нарафт, фестивал футболо шуда буд, нарафт. Барои чӣ нарафт, медонӣ? Ман ту мегӯям, барои он нарафт, ки қар кард. Ман тума мегӯям, касе ки идеяи футболро дода буд, қар кард ва бой дод. Вай қар кард, имзоя кард, ҷиноятро содир кард, афтондим, моҳо навистим, моҳо афтонда ҳамо дакор буд, сукая. Ман туба мегӯям, Рустама, ҳоли ман просто так бозӣ каросиям, ҳоли бозӣ мана надидӣ, ту додод инами ес системат ки зад, наметонӣ, ман туя куфтаги нестид мекунам, фаҳмидӣ? Ту қатл кароси одамоя, фаҳм. Барои анамон Рустамак вақте ки афтид, анамон бозиҳои фестивалҳо карда будам ку, меҳмонҳои ҷуғза будам, набуромад, фаҳмидӣ? Барои он ки вай унҷа ба рафт, 22-ям, 23-ям омад, моҳо уже ВПХО ҳай, суди байналмилалӣ оид ба чи интеллекти шахсӣ, яъне ту ягон чи ихтироъ мекунӣ, ихтирои туи дузиданаш дар кор не. Ман худам аъзои ҳам состав ҳастиям. Анамуҷа ба додим моҳо, анамо одамое гуфтим, дод, фаҳмида? Ҳам пулаша гирифт, ҳам пиар компанияҳои Америка, русо ҳам як ғарам пулаша гирифт, фаҳмидӣ? Ҳам афтондим, ҳам бо ҳайку чуқур ба телаш кардим, барои он ки вай моя ҳамихе кард. Ман ту ба ягон кор накарда будам. Ман гуфтосиям, ман ки туи хуну рагат ба пайвандат ба ҳай Рустама. Вақте ки афтид. Рафт унҷо ба натонист. Вақте ки натонист, наша наркотика зад, бурафт кумарит кара, бурафт кумарит кара. Барои ҳамун Эмомалӣ Путинма телефон кард. Ман шумо мегӯям, Путинма телефон кард, ки ҳамуна як бор қабул кун, ҷуғзан ҳамун тамом гапа гӯш накарос гуфт. Уже вай ахирон надеждаш футбол ки Гулмурода сафед карам. Чӣ фаҳмидӣ? Анамунашам задим, партофтим мо. Дига футбол ба наздикӣ намекунад, дига тӯба намеқапад баъди ҳамон. Фаҳмидӣ? Бовар кун. Фаҳмидӣ? Но то что ки ино команда ки бозӣ мекунад, ман честно бозӣ каросиям. Ман ягон чест, ягон неправильно бозӣ каросигим не, ино боим. Хиромӣ накардам. Ман честно қонунӣ қапидосим, исбот каросим, чётко, чётко, чётко исбот кар биромадосим. Знание кати, дониш кати, наука кати. Чисто инами телефон, наука. Инами чистый предмет. Анами хел исбот карда додосим. Я ҷинояти ино дар ни Google баҳай. Ай вай кӯр кара наметонад ино. Дар ни система ба ворид шудагӣ. Ва ё наметонад ино. Тамом, а куҷо мерад? То что ки ино мефаҳманд, намефаҳмад, фаҳмидани ино мо дар кор не. Ино медарон мефаҳмонанд, вақташ меянд ленаботиам намефаҳмид, суғдиёям. Медарон мефаҳмонанд. Ҳама хел хушро мефаҳмад, дига мешавад ки то бас гуфтана. Тамом, ман ина медонам. Асос муҳим фундамента уже овардаги, девола уже часпондаги, кришам задаги. Фаҳмидтон? Барои он ки соат кор кунад, реле бурда мондан накун. Барои вақте ки Эмомалия намондан, суғдиҳо вақташ ба розӣ нашуд, анамихе бозиҳои карагӣ буд, Раҳмон Набиева мондану эсун эсун каранд, ина 2 сол ҳукумати муваққатӣ шуд, ина мухолифоям гирифтонид. Реле кор намекунад. Фаҳмидтон? Реле мондан, ҷанг ором шуд, ошти пошти ҳамаш бурафт. Ҳама ҷо коди кияй? Коди Эмомалӣ ҳай, коди Бобиҷон Ғафуров ҳай. Ҳама оштиҳо ба вай оштиҳои мумкин баъзеша рӯзаш Саид Абдулло Нурӣ муайян кардагӣ. Ман фалон рӯз ба вақтам айфта. Фаҳмидӣ? Ё ягонта мухолифо унҷо гурӯҳҳо ҳаст. Ҳамоно муайян кардагӣ. Чун дарнаш ба коди шоай. Хунаш. Вай наметонад отказ кард. Ва худаш ҳамахи кор мекунад. Барои ҳамун то что ки ино афтидагӣ, да ино хост ки просто ман подчиняться кунам. Ман подчиняться намекунам ҳеч ки ба. Ман гуфтагӣ, а якум рӯз мегӯям. Ман ҳеч ки подчиня, ман халқамро подчиняться мекунам, ман гуфтагӣ. Мардумамро подчиняться мекунам, заминамро подчиняться мекунам, обамро, хокамро подчиняться мекунам. Ман ҳеч ки дар кор не. Мардуми оддӣ, клан не, группировка не. Ино агар интегратсия шавад, интегратсия медоне на, ислоҳ, яъне як рӯз мишинӣ, мегӯӣ ки ман ҳамин рӯз ҳамин корро намекунам. Ҳамин қасол кара омадам, ман ҳамин рӯз намекунам. Ислоҳ мешӣ. Ман следователь кор кардагӣ, опер кор кардагӣ. Ислоҳ мешӣ, мегӯӣ ки ман намекунам. Баъд мешӣ. Не, нест мешавад. Тамом. Ҳама чаро вай бача буромад. Акн ту чӣ мегӯӣ? Салом алайкум. Шумо ҳастед? Саломаттон хуш? Салом алайкум. Овозам ва алайкум ассалом. Уже барноматон дар сар уже тамоша карда омадаистам. Дидаистам да инҳо евроя хостагӣ буд ки Израил хостагӣ буд ки инҳо байне байне Тоҷикистон. Инҷа ба гӯш кун. Ман ту ба як гап мегӯям. Ман гӯш кун. Яҳудиҳо гӯш кун. Инҷа ба яҳудиҳо айку чӣ накун. Инҷа ба айку яҳудиҳо ҳамино ба кӯмак кард. Да, ва ё учёный, ва ё дониш дорад, ва ё пул медиҳӣ, ҳамино кор кард, хел системаи сохта дод. Фаҳмидӣ? Аммо то что ки яҳудиҳое гӯяд, яҳудиҳо вай пул, вай пул ва любой корро мекунад вай. Да, пула медиҳӣ, система сохта медиҳад. Ва да, системашон системаи яҳудӣ, ситораи Довуд, знаки яҳудиҳо ҳай. Да, ҳама хел каранд. Чтобы глушить кунанд. Дальше. А то, что ки яҳудиҳо, яҳудиҳо инҷо бизнесмен, пул кор кунанд. Тамом. Нормально. Ман фаҳмидам, ман дальше гапама гӯш кунед, дальше шава. Одам дальше гӯш кардан, одам камтарак сабр тоқатам на. Мебахшед, ака иззатулло, шумо ман майдатар ҳастам, ман сар кардам, аз дур сар мекунам. Шумо медонед характери мана. Инҳо байни тоғри, барои чи Тоҷикистонро выбор кард? Барои он ки байни ӯзбек забона ба мондагӣ, дуруне, ӯзбек забона дурун ба мондагӣ, миёна ба ҳар тарафаш ӯзбек забон. Қазоқистон, Қирғизистон, Миёна ба май байни давлати мусулмонӣ ва системи анами хеле ранги Изроил байка анами хеле сохта, анами номданӣ будан. Анами хеле система кор мекунад. Тоғри, ман ҳамина гуфтани будам. Просто Тоҷикистон миёна, майдак, майдаккина давлатча. Калон не. Просто як тараф манавин говорам. Чӣ мегӯяд? Ҳамсоя кишвар гӯем агар. Ҳар тараф o'zbek забон. Забони моро намефаҳмад иққа дараҷада. Ҳай Самарқанд, Бухоро, ҳай дигарро мефаҳмад. А так вообще намефаҳмад. То ҳамин ситораҳошо гуфтаст, я инами система кор кардан. Будам, да, ҳамин ситора. Ситора барои он ки шохи нава, нава гуличит кардан, киштан, нураша берун набуромадан, дигар инсонҳо бедор нашудан, ранги ман бо ин инсонҳо бедор нашудан наша. Фаҳмидед? Ранги ман бо ин инсонҳо ҳастай. Шоҳа мешинохтагиҳо. Ҳаминҳо бедор нашавад. Барои ҳамин кора кард. Барои чӣ Ӯзбекистонро вобир накард? Қазоқистонро вобир накард? Қирғизистонро барои чӣ вобир накард? Инҳо манавин дорад. Инҳо не, ранги ино бояд як касе давлат ба ҳайки пул тию, ман ба ҳайку система кушодате. Барои чӣ? Инҳо худошон системаро мекушояд. Ино тупой нестанд. Якдигар фаҳмӣ дорад, завис надорад инҳо. Пускай кадом регион бошадам мегӯяд, ҳамин ҷа бишинад мегӯяд, давлати ман, халқи ман ором шавад, дарси зиндагӣ кунем мегӯяд. Ёд метиҳад, амин мекунад. Чӣ мегӯяд? Тарбия мекунад, таълим, тарбия када дар бағалашон гирифта. Дангалат намекунад дигар давлат ба ҳайку бурда дода ранги саг боян қапида букуш. Бизан айку ина тарбия када те намегӯяд, худошон тарбия мекунад. Пага ҳамин чизҳо дунёро ҳайку дунё ба миллати тоҷика шарманда кард. Дига ҳечи. Дунё мебинад, дар ҳоли ҳамин тоҷик мегӯяд. Саг қадр дорад, тоҷик қадр надорад. Ҳамин баён. Наход ки ҳамин қадар беда бошад. Кадом регион фарқ вазифа ино ман солҳои 2020 гуфта будам ки агар вақташ ёд озодаи ҳайку ина мехел либосша мекашанд, фаҳмидӣ? Озодаи либосша мекашанд, ин кӯчаро сар метиҳанд, фаҳмидӣ? Ман гуфта будам лаҳзаҳои гуворо мекунанд, лаҳзаҳои гуворо шуд, озодаи сар метиҳанд ку инами мекунанд ино барои вазифа лабои корро мекунанд. Че эс наидагӣ, че эс наидагӣ. Но миллат, халқ барои нестшавӣ аз нестшавӣ наҷот додан ба армия, мақомот. Шумо ба армия ба мегӯ, асосан мақомот. Ман шумо буромадагӣ, ман ягон ҷои чӣ надорам, ман ягон давлат ба хизмат намекунам, ман ягон кас ба хизмат намекунам. Мана то что ки тарбия кардагӣ, шумо тарбия кардагӣ, правильно тарбия кардагӣ, правильно тарбия кардагӣ, чётко тарбия, да азоб додагӣ. Фаҳмидӣ? То что ман тарбия правильно. Лекин ё Рустамак шумо нахӯрданаш дар кор, вазиру пазиру генералое ки одамое ки кушокушӣ каритон, қатл каритон, ҳамае ки шумон асосан ҳамин кор ба кӯш будитон, ё шумон вая нест карданотон дар кор, ҳукумати муваққатӣ карданотон дар кор, ё сеюм давлат медарод, давлатҳо якҷоя мешавад, фаҳмидин, амалиёт мегузаронад. Барои он ки ин кодотон, ҳаракатҳои анами амалиётотон, инами системаҳотон, системае ки шумо сохтагӣ, инами системаҳотон, фаҳмидин, инами системи геноцидотон, ҷиноятҳои терроризме ки террористие ки шумо дар ҳудуди Шветсия, дар ҳудуди Шветсия, дар ҳудуди Туркия, дар ҳудуди Эрон, дар ҳудуди Россия, дар ҳудуди Олмон карданӣ будтон қапи ҳаст. Анами схемаҳотон зих нашавитон шумо. Мо исбот кардаги ин чиза. Гага дорад. Фаҳмидтон? Барои ҳамун мақомоти ба давлатҳои абарқудрати спецслужбош дорад. Спецслужби, например, абарқудратҳо Хитой. Ман ростша мегӯям, мақомоти Тоҷикистон мегӯям, спецслужбои Аврупо, спецслужбои шумо вай убедить кард наметонтон амният памният дигар. Пасол масол, не, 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 убедить кард наметон. Вай факт кати, ман шумо гуфтосиам, чӣ хел исбот мекунам. Ман юрист кор кардагӣ. Мефаҳмтон, ман следователь, ман медонам, ман уже ин тасдиқ шудагӣ, мӯҳр задагӣ уже. Гӯш кунтон. ё спецслужбаи Амрико ё урусо ҳама тайёр, ҳамо ҳамсоя кишваротон уже медонад. Ҳатто Афғонистон медонад, ки шумо анам хели сорои яҳудиё кута, анам хели корҳое мекунтон, ҷо ҳаром корҳое мекунтон, ки унҷа давлатҳое ки аксар мусулмоннишин ҳаст. Баъзе корҳое ки шумо мекунтон, да Тоҷикистон современный ислома қабул дорад. Мо ягон чи надорем, мо ман тарафдори озодии инсон ҳастем. Ҳар ки чӣ хеле мекунад, кунад, озод бошад. Чи намозхон намозча хонад, рӯзадор рӯзаша гирад, озод мегаштагӣ озод гардад, намедонам, шортикӣ мегаштагӣ шортикӣ гардад, фарқ надорад, манба озод бошад. Лекин шумо анамин системаҳотон ки теракт кардагӣ, одамое ки теракта содир кардагӣ, одамои шумо, аминтақаи шумо, ҳамина хотиротон набуротон, шумо аминтақаи шумо. Барои ҳамун коди шумо манин ваҳдат биям ҳозир ҳисоб кун, поёни анамин силка ба анамуҷа биям ҳай, анамуҷа биям ҳамин кодо ҳай, ҷиноятҳои террористотон биям ҳамин кодо ҳай, геноцид биям ҳамин кодотон ҳай. Як кас бояд гунаҳкор бошад, ки ман система кор кардагӣ. Шумо мардуми Кӯлоб, як кас бояд ба калла гирад, ку ки каллаш бимегирад? Ё Эмомалӣ калли шумо базаданаш дар кор, мақомотобан, фаҳмидӣ, вазиро, роҳбарро ҳаме туя доданаш дар кор. Ҳамон вақте ки ваё медорад, ба худаш гирехта бурафтанаш дар кор, шумоно мекушанд, барои он ки ҷиноят бар зидди инсоният содир кардтон. Ман ростша мегӯям шумо, фаҳмидтон? Ё вазиро, муовинои вазир, армия, ҳаме шумоно ё мекушанд, ҳокимо, ҳар касе ки ҳамин корро ба хуш бутон, ҳамин коду геноцид ба шумоно мекушанд, ҳамон дигаро Эмомалӣ калидор мекунанд, вай уже ҳамкорӣ мекунад ку, вай тез канал меёбад, вай тез ҳамкорӣ ба канал меёбад сразу, фаҳмидтон? Вай ҳамкорӣ мекунад, ки мегӯяд, ки ҳамино анамин корҳои ҳамино кара буд, ман не, но ман айно метарсам, мегӯяд, ино ман ино ба ягон кор кара наметавонам, мегӯяд, дар ин мақомот система ба ҳамун давлати ба, фаҳмидӣ, кӯлобои худаш ба ҳамун хатлониҳои шумо ба мегӯяд, ман айно як худакам куҷо мерафтам, мегӯяд, ино вақт якум рӯзи омдаги мана каламо бо овардам, хел зӯрӣ кардаги, мегӯяд, ино чӣ кор кардан дар кор, як кор кардан дар кор ку, мегӯяд, фаҳмидӣ, ё бачамам ё духтарамам, ва ё ҳамкорӣ мекунад, ва ё ба калидор мекунад, шуморо саротон чӣ кор мекунад, миратфорсо медорад, нест карда мепартод ҳамата, ба умеди ва калана автомати яроқат нашавад. Современный ҷанг ба дига ва яроқҳои шумо кор наметиҳад. Ман шумо ростша мегӯям, МВД, амният, мудофиа, шумо бояд якта кор кунтон, ҳама каса якҷо мештон системаҳо барои давлата а контрол набуромадан. Эмомалӣ ҳайку, фаҳмитон, Эмомалӣ ҳамун Рустамака нест мекунтон як тараф. Ман шумо приказ додам, мана Рустамака як тарафа кунтон, безарар кунтон, мардум ором шавад, ҳукумати муваққатӣ кушойтон, Эмомалӣ як тараф гуром монтон, ҳукумати муваққатӣ, баъд бибинем, баъд он тарафша бо маслиҳат мекунем. Ман росташа мегӯям, ман инҷа будаги одамотон биям, ҳамин ин одамои инҷа будагиотонро ҷуғ занитон накун, бас хеле гашт, хеле пулмул кор кард, хеле фирсон хона пона харидаги, унҷа бизнесон иштиҳад, фаҳмитон, унҷа фирсонтон баритон ҳама тоҷик ҳаст, сохтан дар кор. Агар шумо хоҳитон нахоҳитон, соли анамо худотон будтон ку, баъзе якум рӯзи аз соли 89 ҳамун клани Хатлон якум рӯз буз, ҳамун ҷангро будитон, якум рӯзи ҳамун 80-90 будитон то имрӯза. Барои ҳамун шумо ё гиритон якҷо шавитон, фаҳмитон, моқатӣ. Ман бо мебуроем, ман кор кардагӣ, ман шуморо запис намекунам, ман шумо бо не запис карда Эмомалӣ битиям, ман Эмомалита гӯш намекунам. Лекин шумо то что ки бояд донитон, ки Эмомалӣ тамом шудагӣ, фаҳмитон, бовар кунтон, ман шумо мегӯям, рост шуфтосиям, ман шумо бояд як кор кунтон ку шумо ё не? Бояд як кор кунтон ку мақомото, ман шумо мегуфтосиям, шумона крайни буроварданаш дар кор, барои он ки вай миллиард миллиард буровардагӣ, бачаҳош буровардагӣ, набераҳоша номаш ба пула, вай дворецо дорад дига давлато. А вай ба зачем шумо ки гардад ҳаминҷо ба не, вай митият уна Ашраф, унамун Саддам гирехт, Саддам Ҳусейн гирехт, генералоша бурд, вазироша не, намедонам ки Асад гирехт, бурд не. Шумо якта вариант доред, ин оппозитсияи сохтагиотон намешавад, ино геноцид бикӯш, ино бо саротонам хӯрад, батар ино кати дар ни чуқур ба даромон моред, фаҳмитон? Ино ҳамаша аз сар каранда кор, ҳамаи системае ки шумо сохтагӣ ҳамаша аз сар каранда кор. Барои аз сар каран, Фаҳмиди, ранге ки аз сар кардтон ку 92 ба ҳама ҷо ба конститутсия мо моддаи 69 ҷамъ кунем, гар дерождани Эмомалӣ шуд, ки ҳама чия, ҳама чия шоҳи нав ба тӯғрӣ кардан накоро. Эмомалӣ карост, вай намечаспад, антенна кор намекунад, связь, мавҷи радио кор намекунад. Шумо фаҳмитон, но шумоно нест мекунам. Шумо бояд айку астранит кунтон, бояд ё шумоно нест мекунам. Ман шумо ба росташа гуфтосиям. Ман чанд қа набудам, мана 2 моҳ, 3 моҳ набудам. Ман ҳар дафъа буромгар конкретный чиза мегӯям, дар он буром апаи корон мешавам, апаи намедонам машқу хондану дига дига корон мешавам. Фаҳмитон? Но ман мақсади якҷо кардан будам. Ина се барнома кардам, якҷо кардам, ба одамои даъват кардам, ҳамаш ба пригласительный роӣ кардам. Ва ё душмани ман нест, ҳаминҷо будаги одамоям душмани ман нест. Ва ё конкурент гуфтам ку, ман нормально қабул мекунам. Но то что ки ғиромӣ кати қатлу куштора фикр мекунӣ, ту дига фикр накун. Ҳамин каллат ба қатл омад, ҳар кадомата, ҳар кадомата қонуни Нютон кор мекунад. Ман научным степени мегӯям. Фаҳмидӣ? Вазирам бошӣ, Эмомалиам бошӣ, гӯдаки намай ҳафтсолатам бошӣ, гавҳора ба дарунат ба шикамат ба бошадам, занакам бошӣ, беремена бошӣ. Фикр карӣ, қонуни Нютон кор мекунад. Қонуни Нютон ки кор кард, нест мекунад худат. Организмат худат худта мухӯрад. Ман ту ба ростша мегӯям. Ту барои он ки замине ки сутуне ки ман бардошта истодиам, аммо обу хок хӯрдосӣ. Ман инҷо бистодиам да, гаштиам инҷо. Антенна, ту нафас кашидосӣ. Рав, гуфтосиам ку хунта супур гуфтам. Хуната супур, нохуната гир, мӯта гир, лаборатория бар, намедонам, пӯстата гир, чишмата гир, намедонам, унамун пешопата гир, унамун читам гир, бар, анамун таркибиша метиҳад духтур, процентовкаша. Баъд ҳамун рав духтур чӣ ба УВД ба ҳамун лишни делҳои мана гиртон, тиҳад ҳамун шорх гӯйтон, данныеҳои мана метиҳад ҳамун дерождениҳо кади, баъд ҳисоб кунтон. Ҳама ҳамин гавҳорангӣ дар ҳол таваллуд нашудагӣ, ҳол доруни додод ба ҳайку дар ин шаб мумкин ки хор равад, чӣ мешавад, меқапад. Анамун сар карда то дигареша. Фаҳмидтон? Накунитон. Ин чизҳои давлатҳои абарқудрат ба мехононанд. Аз синфҳои 7, 8, 9 мехононанд мактабо, ки ҳама хел, ҳама хел, ҳама хел таваллуд мешавад, ҳама хел, ҳама хел кара мешавад. Вай барои он ки вай нест кари, давлата нест кари. Барои ҳамун номи мавзӯи ман ҳама хел мондагӣ. Код, рамз, пеш, пойсутун гуфтам, предвидение гуфтам, моддаи 69 конститутсияи Тоҷикистон, президент мешавад, например. Фаҳмидан? Ҳамун. Фаҳмидед? Дар ин қавс гирифта ки не ше, яъне ки не нест кардан шикор. Фаҳмидӣ? Дар барои ҳамун қавс гирифтагӣ ман. Нест кардани шикори давлат, миллат, ту пе ба ҳуҷум кардӣ, ахотира набуро. Пе ба ҳуҷум кардӣ, подшоҳ мегӯйтон, намедонам чизе гӯйтон. Ман мегӯям ки реле, ман ва антенна, научным степени ман мегӯям. Антенна, короче, ҳамун мавҷ, мавҷ дорад, короче. Фаҳмидӣ? Ҳамун мавҷи миллату халқу давлату хоку оба дорад, короче. Ҳама хел, короче. Гӯш кун. Ту вақте ки вай ба ки минус овардост, ки ту худат бовардӣ. Фаҳмидӣ? Дальшеш бемерӣ. Давлат бемерӣ, миллат бемерӣ, миллат ба зарар мерасонӣ, халқи тоҷик бемерасонӣ, нест ба мебарӣ. Фаҳмидӣ? Барои ҳамун бас кунтон девонагиотона. Фаҳмидӣ? Хоҷаотонам гӯйтон, инҷа ба қава кара мондан айку бас. Фаҳмидтон? Инам ман гап мегӯям шумо. Хеле гап задам. Агар ман ин бародар пе озода, намедонам, агар пе гап занад, дигар гап занад. Озодӣ. Салом алейкум, бародар. Салом алейкум. Суҳбат кун, гап зан. Чизе ки хоҳӣ ҳамона гап зан. Дар бораи якҷо шудани мардум ҳама хел не, бародар, якҷо шудани мардум, якҷо шудани мухолифо. Якҷо шудани мухолифо, ман якҷо шудам, ман якҷо шудам мехоҳам. Ин инқадр бухрӣ кард, ин инқадр, ин ҳама системи ино дар ютуб ба ҷиноятҳои байналмилалӣ содир кард. Да биё гуфтасиам асар сохтан дакор, да ино ё мукушанд, намедонам, дига давлатҳо мукушанд, ман не, спецслужба дига давлат мукушанд, ино дакор не дига. Ман ҳамин хел мефаҳмам. Ин дунё бесоҳиб нест. Ино ки? Ки? Кабири ки? Ягон Гарени не? Ё ки? Маҳмад Иқбол Гарени не? Ё ки? Кадоми ҳамин Гарени? Ягонташ Гарени не. Ина суди Гага исбот карда метиҳам. Любойша ҷиноятча ина Гага ё инам суди любой давлаташ бошад рава дар изан. Исбот карда метиҳам ман. Гуноҳша. Ё Рустама Гарени не, ваям ҷинояткория. Соф ҷинояткор омадааст инҷа мо ба командовар мекунад. Ман ба командовар накун ягонта. Ман ҳурмат мекунам. Вақте ки ту бесавод шудӣ, хатогӣ кардӣ, айби ман нест. Ту правильно фаҳм. Ту хато кардӣ, ман не. Ман ҳурмат мекунам ҳаматона. Но шумон хато кардитон. Вазифаи ман гуфтан, фаҳмондан, ки хато накун. Буро, пурс, ту намедонӣ, барои он ки моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ту ба нест. Эмомалӣ ба нест, тамом. Кӯлоб ба намебиёд дигар. Хатлон ба дигар намебиёд хеле моддаи 69. Якта Худованд дода буд. Ҳамин хел мефаҳмитон шумо? Не ки то что ки ман ҳамонҷо ба ҳечи надорам, ман полный нест кардам. Эмомалӣ чикор кард? Эмомалӣ рус каритон вақташ ба клано чи Хатлон. Ман шумо мегӯям, Эмомалӣ ёфтитон, овардтон Кӯлоб, а Кӯлоб Душанбе ба намемонтон, рус каритон, ҷанго сар шуд, мон занад, монда шавад халқ, зор шавад, бад мебарем, шоҳа нишон метим. Гуфтон ку шумо мегӯятон ки пушти ман ба нест? Шумо фикр мекунед ки пушти ман ба ҳамин чиз нест? Ҷомеаи ҷаҳонӣ, давлатҳои абарқудрат. Просто ман ҷинояткор ба сархам накардам, шумо фаҳмитон, тамом. Ман шумо ба сархам накардам. Ман дига хе, ман дига хе калон шудагӣ. Ман ҳамин шумо тарбия кардагӣ. Дигар кас тарбия кардагӣ, шумо тарбия кардагӣ. Шумо худотонро гунаҳкор кунед. Ман не, худотонро гунаҳкор кунед, ки шумо тарбия кардагӣ ман. Ман ҳамата ҳурмат мекунам, эътироф мекунам. Ҳаққи устозӣ дорӣ, чи он тараф биям иштоги коргарои мақомот, чи ин тараф. Просто проблемаро ҳал кардан дако. Барои ҳамун ман гуфтам ки ҳамҷа қавс мондагим, ҳамин ки вақте ки ҳанамун частота, ҳанамун игра генифа тамошо мекунӣ, вақте ки частота, ҳанамун кода, ҳамун мавҷотона уже ёфта наметонтон, шумо уже мавҷотона намедонтон, кадом частота ба кор мекунад. Вақте ки шумо намедонтон, планета Земля сохта шудагӣ, научный степень мегӯям, дониш хати гӯям, илм хати гӯям, сохта шудагӣ, идорашаванда, моҳон идорашаванда, ҳама чи идорашаванда. Чӣ фаҳмидӣ? Ранги нами кнопка зер мекунӣ, идора мешӣ. Ҳама гӯш кун. Вақте ки анамун антенна ҷош ба нест, частота кор намекунад, шуморо чикор мекунад? Нест мекунад. Дар кор не, барои он ки частота кор кунад, площадь кор кунад. Фаҳмидтон? Тоҷикистон як ҷузъе аз ҷомеаи ҷаҳонӣ, площаде аз ҷомеаи ҷаҳонӣ. Эмомалӣ не. Фаҳмидтон? Ман медонам ин чизо. А вақте ки частота дасти ман ба, ман худам ҳар рӯз алиш мекунам ба я. Дераж дил ман чизе мекобӣ. Дер чи ҷои таваллуди ман мемонӣ ҳисоб кара. Не, замини ман мемонӣ, куҷо таваллуд шудиям. Ва кор намекунам. Чӣ фаҳмидтон? Ва систематон шикастам ман. Ньютон кор мекунад дальше. Шумо ба қонуни Ньютон. Фаҳмидтон? Физика кати. Научный. А КГБ, амният дигаро шумо китоб дортон оиди ҳамин масъала. Ман шумо гуфтаниам ки миллат ба ман гуфтаниам ки халқ тоҷико ҳамун ҷаба мақомот бишиштагиё кор мекунедтон. Эмомалӣ ҳайку шуморо виноват мекунад. Ин ҳамин ҷиноятҳо ба ки дар ин Гугл бо мондагӣ вай. Вай кӯр кара намешавад. Вай система ба шумо дидостон ки дунё технология шудост. Шумо чӣ кӯр мекунедтон? Савол. Вай пеш буд ица омдитону ҷанга сар кардтону ица кавонтон ҳамун суддоғи судиётонро бардошта баъзе полковник шудӣ. Ин дафъа чӣ мекунедтон? Дар ин система ҳастон шумо. Дунё пеш рафтост ку, технология шудост ку, ақиба нарафтост ку. Савол шумо. Шумо якта кор кара метавонед. Якта кор. Барои нест нашудани давлат, барои системаи барқарор кардани моҳон, ман шумо мегӯям. Ман душман надорам. Ана ин одамое ки ман нишон додам, хафа нашуд. Чи Озода, чи намедонам Рустамаш, чи Қоҳир Расулзодаш, чи Муҳиддин Кабирӣ, чи Сӯҳроб Зафар, чи Шарофиддин Гадоӣ, чи Маҳмад Иқболи Садрӣ. Ҳама касе ман хел круг бигирифтам. Нашуд. Якта чиз ҳай, нашуд. Шудан ҳаст, нашудан ҳай. Афтидан ҳай, ловушка ба наафтидан ҳаст. Наафтидан ман. Шиштан дакор, суҳбат кардан дакор, суҳбат хеле не, ҷомеаи ҷаҳонӣ хати мешавад ин суҳбат. Уже весь дунё мана медонад. Ҷомеаи ҷаҳонӣ ай пушти ман биям шуморо намемонам ҳозир. Прямой контакт ба шуморо намемонам. Ман шумо бо рост шамем. Прямой контакт ба шумо намемонам. Ино тарбия кард, ино рост кард. Мефаҳмӣ? Ино сутума тайёр кард. Яъне ки реле тайёр кард, ино реле тайёр кард ино. Шумо мемидият? Просто так. Чорта розама? Не, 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 не. Инҷа ба маслиҳат мекунем. Маслиҳат, ман он чизе ки мехоҳам, ҳама хел мекунем. Ман гуфтаги ҳукумати ҳамашумул. Ман якта вазирама ҳайку ман гуфтам, ҳама ҷанги инами харохашу инами сохтано барои чизе, барои вазифаи, барои мансаб. Гӯш кун, ман ту гуфтам, ман мехоҳам ки ҳукумати ҳамашумул бошад. Якта вазир хатлонӣ бошад, якташ суғдӣ, якташ бадахшонӣ, якташ шаҳри душанбе, якташ ноҳияи тобеи марказ, ҳама бошад ҳукумат. Чӣ фаҳмид ту? Ман ҳама хел ҳукумат мехоҳам. Ман справедливый инсон. Эмомалӣ не, Эмомалӣ метарсид, савод надошт, метарсид, может быть, кор кардам. Ман наметарсам аз шумо. А то что ки экзаменатон, ман ҳама экзаменатонро кушода ман спурда партистосиям. Ман ҳеҷ ки гап намезанам, шумо медонед. Накунитон. Ман шумо мегӯям ки накунитон ин корро. Ин кор айб. Мефаҳмитон шумо? Ақл надоритон? Ақл надоритон. Шумо надоред, шумо сохта наметонитон. Шумо фаҳмитон, шумо сохта наметонитон. То что записҳои мана ҳамин вақт боз гӯш кара, аз даруни ман айку филтр мекунитон, ки анамун филтр дия, анамун системе ки шумо карагӣ, анамин система филтр. Например, инам ҷиба агар ман шумо мегӯям, инам ин система филтр мегӯяд, ҳамин система филтр мегӯяд яҳудиён. Мана нигоҳ кун, ман ин шоҳ бошад, дигар шоҳи мана ина мемонем, ман ин шумо, мана ман ин Рустамак болоба, ман ин бо дигари, мана мисол Шарофиддин Гадоев ё Озода Раҳмон, ё ман ин Муҳиддин Кабирӣ, намедонам, инаш Қоҳир Расулзода, ана инаш Сӯроб Зафар, например. Мана нигоҳ кун, вақте ки хел ҷамъ мешӣ, мана нигоҳ кун, наздик мекунӣ ҳамаша, анамиҷа дидтон боз ситораи ҳамоно пайдо шуд. Анамина гирдаш мешӣ, гирди шоҳба маълумота мегирӣ, Озода мегирад аналитикош, ин мегирад аналитикош, ин аналитикош мегирад гапои мана записома дузида, ман ин мегирад, ман ин мегирад, баъд ман инба передават мекунад, ман инба фаҳмидан чисти кара, филтр кара метиҳад, мана мешавад. Фаҳмитон? Бахшӣ, фаҳмитон? Ин систематон кор намекунад, девонаҳо. Фаҳмитон? Ин система кор намекунад, Ньютон кор мекунад. Дальше игра гений, кинои мондагӣ ман тамошо мекунем, гӯё кадом код бимистад, частота бимистад, пожалуйста. Фаҳмидӣ? Накунитон ин коротон, нашуд, бояд тан додан дар кор. Фаҳмидӣ? Нашуд ҳамин система. Якта чиз ман шумо мегӯям ки ман хеле шудам ронда будам. Ман намехоҳам ки шумо ба ҳамин чизҳои гӯм фаҳмонам, но шумо найку безор каред ку. Ман шумо мегӯям ки накунитон дига ягон коротон, истифода набаритон, ягон кодотон дига кор намебиё. Ҷомеа медонад, дунё медонад уже шумо наомада. Фаҳмидтон? Нашуд. Но ҳамон ҷои Эмомалӣ ман гуфта будам, чӣ бо шумон бо мегӯям, чӣ бе шумон. Якум рӯз бурондагӣ гуфта будам, 2020 Ҳусейна барномаш буд. Чӣ бо шумон, чӣ бе шумон, анам ҷои ман мегирам, шумо тамошо мекунед. Чӣ фаҳмидтон? Шумо уже ҳис кардастон, ман мегирам. Лекин ман шумон кати мехоҳам, ҳамат кати, инам инот катиам, ҳамат кати. Ман душман надорам. Мефаҳмидтон шумо? Ха кадитон, гуфти кӯлоби, ха яке як храп задам нагузашт мегӯед ку. Ман дар ин шумо ки калон шудагӣ храп намегузарад ман ба. Чӣ фаҳмидем гапи ман? Ман шумо дар ин шумо калон шудам ку. Ман қад суғ ба калон шудагӣ нестам. Дар ин шумо калон шудам. Барам храп намегузарад, ранг шумо нинақсақ шудагӣ. Инам хе мегӯ, ан хе мефаҳмед, мефаҳмед шумо. Да ман просто умумӣ физически ман готов. Ҳама медонем миллионта намедонам тамоми ҳамун ҷанги шаҳрвандӣ ба дароитон гар гражданский, анамун ду тарафи Кирилло буд, ду тараф буд, чиҳо буд, ҳамун доннорои ду давлат, ҳамун донноро ҳамаша истифода бурдтон. Ҳамун ҷанги шаҳрвандӣ ба манаминои агентша ҳамаша истифода бурдтон. Ман шумо рост ча мегӯям, инамин байрақҳои ҳамаша шумо ман ба истифода бурдтон. Рост ча ман мегӯям, агентҳо шумо истифода бурдтон. Шумо шарм медортон, шумо номус доритон? Инам ин ҷанги шаҳрвандӣ медоритон, инам инҷа тарафдорошон айманам кадом давлатҳо. Ҳаминои ҳамаша агентча истифода бурдтон, ҳама ҳамина агентча ина байрақотон. Ина хикунангар метовад мана байрақо. Фаҳмитон? Википедия медоритон, гражданский война. Ҳама стратегический партнёротон агентош истифода бурдтон. Шумо шарманда, чон девонае? Ҳуш дортон шумо? Чие нест каростон? Медонтон шумо чие нест мекунтон? Шумо мемонад нест кардан? Савол. Ман уже шумо 197 ба атака мекунтон. 197 роҳбари давлат ба шикор мекунтон. Ман ба шикор кардам. Нест мекунан шумоно, чун барои анам кодотон гиртон нест шайтон, накунтон хеле коротон дигар. Ман гуфтагӣ, ман душман надорам. Фаҳмидтон? Ман душман надорам. Ман просто ки тан надодам шумо. Тамом. Эмомалӣ Раҳмон шумо тан дод, истифода бурдон кодош ки ҳама одамо кушта партофтон. Ман шумо ба ростша мегӯям. Анномаш любой кора карда партофтон. Фаҳмидтон? Ман тан наметиҳам шумо ба, мефаҳмидон шумо? Ин намехе фаҳмидон. Ман шумо ба тан наметиҳам, ҳаётто то ма тан наметиҳам. Ин чишма ма дидоси? Нест мекунам ҳамата. Но тан наметиҳам. Шумо зӯрат мама намерасад уже. Тамом, мерасид то 24 мерасид, қариб ахираша. Намерасад дига шумо зӯротон. Тамом, вақти шумо гузашт, ҳамун ютуботона бинтон, ҳамун радио Озодӣ ба баромад кунтон, намедонам BBC ба баромад кунтон, я бо ҳамун ҳисоб китоб кунтон, BBC ани ман неку, намедонам радио Озодӣ ман не, Google ба ани ютуби худотон ба баромад кунтон, я бо ҳисоб кунтон, ҳамун кадом частота ба кор кард. Ва ани ман неку ютуб. Шумо чӣ кор мекунтон? Хунат ани ман неку, хун дарини туба ку. Рав хунта инами давлато ба гашти. Рав спур биё, ман инҷа ба якта курта метиҳам, чем ҷодугар ка, рав якта курта метиҳам, агар курти кӯнама, рав ҳамун намедонам зоопарка ҳаминҷа парто кани, ҳам гӯшт ба печонда парто, шер мухӯрад ме. Намухӯрад шоҳа. Тит мекунад, ӯсу мемонад. Курташа. Накун ягонта бадӣ. Ин чи ин чиза давлатҳои пешрафта мехононанд. Ман шуморо хононам. Ӯзбекистон медонад, Қазоқистон медонад. Шумо ёд надодитон. Аслаш ин ҳаминҷа ман шумо мегӯям. Институт при президентае ку рафта мехонад. Раисои ҳукумат, муовинои раиси ҳукумат рафта мехонад. Анаминҷа бояд анамина мефаҳмонад ва ёба. Ки шоҳ таваллуд мешавад, анамихи координатоя ҳамеша мефаҳмонад. Баъд прокуророи ноҳия, прокуророи вилоят, фаҳмидед? Барои чӣ шумо намефаҳметон? Ман шумо мегӯям. Барои он ки Эмомалӣ Раҳмон ҳама шаҳру ноҳияи прокурору амнича аз ҷои худаш кард. Барои чӣ анамина нафаҳметон шумо? Агар не ин ҳаст, научным степени мехонӣ, мефаҳмонанд вай. Мумкин не. Ман гуфтосиам байрақе ки ман сохтагим не, намедонам рав қасри Эмомалӣ ман сохтагим не, рав бовод 500 сол пеш намедонам як ҷоҳотома намедонам тарафи Хатлон, ғарб, намедонам куҷое ки ҳаст. Ҳамунҷа ба ҳайку, например, анамунҷа ба шумо бовод ҳамин чизе сохтагӣ. Ман набудам ҳоле. Ҳамуна ҳисоб кун, қулухи пахсаша намедонам, деволаша ҳисоб кун, пешонита ҳисоб кун, забоната бурор, оина ба ҳисоб кун, чиликата ҳисоб кун. Накунитон. Фаҳмидтон? Аз шумо зависит намекунам. Ман ҳамата ҳурмат мекунам, ҳамата дӯст медорам. Но ман шуморо ҳурмат мекунам, ба манфиати мардум мекунам. Ман гуфтагӣ, ман 18 сол давлат ба хизмат кардем, халқ ба хизмат кардем. 2 сол армия, 5 сол хондан, 10 сол шабу рӯз кор кардам. 17 сол. Ман миллат, ман дига хел калон шудагӣ. Но тарбияи шуморо хӯрдагӣ ман. Но ман як кас ки пир ки нафаҳмид, якта дон одами ёш бояд гӯд ку ё не? Эмомалӣ бояд худаш айку, Эмомалӣ гирдаш бе ҷамъ шавад, шинитон, ҳама чи янами сохтагӣ чизотонро гашта ҷамъ кунитон, Гутерриши ҷӯротон ба ягон зӯм бому гузаронтон, фаҳмидам, ба хестем биёд самолёт чизавидид кара, инҷа бо як оштӣ миллӣ мекунитон, проблемая ҳал карандако. Чӣ хел фаҳмидтон? Ин миллат саргардон. Фаҳмидтон? Нашод мана рафтануму нарафтанум веша ё ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳал мекунад. Чӣ фаҳмидтон? Нашуд ман ба омдагӣ ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳал мекунад, давлатҳои абарқудрат ҳал мекунад. Шумо уже чанд бор ману куштанӣ шудагӣ. Ин инҷа коғазотон аюна. Инҷа ба 1800 та ҳамҷа ба ҳамин кодо ҳай. Ана, нишон тиям коғазои инами давлат ба. Документон ба ҳамин кодотон не, документои ҳамин коғаз метиҳад, ҳама ҷо ба ҳама ҷо ба ҳамин кодотон. Яъне ки ино намёк метиҳад ки то акун мо нафаҳм, мо дипломатический партнёри Эмомалӣ Раҳмон ҳамун гуфта ки мо тиям инҷа қав кардем, да? Ҳамин. Ҳа, комнатаи меёна, ма, ина, далери Эмомалӣ, ма. Ина, 9 рақам. Дидастон? Цицин бахшитасин нӯ. Комнатаям нӯ, чи? Домам нӯ. Нунам далери Эмомалӣ нӯ ба маҳкам кард ку 15.06.2022. Ҳамеша ҳисоб кунӣ гар, ҳамун нӯ мешавад. Ин ҳамихи. Просто дари ман кушодаги турми. Шумо платит мекунтон. Шумо платит мекунтон. Аз замини хоки ман. Худаша худаш ба. Нютон кор мекунад Аҳмедӯз. Шикоф мекунад шуморо. Фаҳмидин? Шумо фаҳмидтон ки ман чизе гуфтосиям. Ман ки ман медонам ман ки. Ҳамин хотир нагонтан набурам. Ман медонам ки ман ки ҳастиям. Тамом. Но ман давлат сохтанӣ, мардум сохтанӣ, ҳукумати ҳамашумул сохтанӣ. Якта вазир Кӯлобӣ, якта вазир Суғдӣ, якта вазир Помирӣ, якта вазир намед. Ман ҳама ки кор кардаги, ҳамин Душанбе ба ҳама Бадахшонӣ ҳам буд. Кор мекардам Шоҳмансур ба. Следователь будам. Не, ягон ҷанг намекардем, ништяк ҳама. Кӯлобӣ ҳам буд. Не, кор мекардем. УВД, Душанбе биям, Суғд биям рафта кор кардагим биям. Нормальный буд, кор мекардем. Намедонам, ҳисоришам буд, ҳама ки кор мекардем, ягон проблема инами шумо, вақте ки шумо ман аккай шинос шудам, проблема сар шуд. Вақте ки ман дела тафтиш кардам, дидам ки пушти ҷиноят ба шумо мистодтон. Одинаи Худойназар ҳаст, Гугл бизанем буро. Одинаи Худойназар, нам нишон диҳам ман. Одинаи Худойназар ман. Наврӯз ба. Одинаи Худойназар ина. Худойназар. Ман мубро. Ин бе чӣ мегӯедтон? Инам, анам инам одамое ки мана сураташ. Хе мезентон муброд. Тела падарвавшиго гранати Одинаи Худойназар ина 27 марти 2012. 25 худаш хафа. Ина 25 марти рӯзи Наврӯз, Наврӯз ҳамон рӯз борон борда буд, 21 марти 2012 ин 25 ҳамин корро карда буд. Ҳисоб кунтон бо 7 мешавад, 7 3 бо 10 мешавад, 10 2012 чанд мешавад? 10 5 15 коди Эмомалӣ Раҳмон. Ина. Ана ина ман расследовать кардам. Анҷа бо афтидам ман поли зрени шумон ба. Ана инҷа фаҳмидам ки шумо баъд Гулмурод дели. Вайшам Гугл базан муброд. Ман вазифа меиҷро кардам. Ман ягон кор кардагим не, ман вазифа меиҷро кардам. То ҳозира тамоми чизотона ина буроварда додам акун. Вес дунё ба додам. Чӣ кор мекунтон акун? Шумо қатъи ман задитон. Қатъи ман назан. Ин ҳамин кори худотон. Ина ин ҳамеша ҳисоб мекунӣ, ин ҳамин дела. Одинаи Худойназар. Соли 2025 март ҳисоб мекунӣ 15 мешавад. Ин 15 шикоротон, қатл карданотон, кони бодому куштанотон, Шокирҷон Ҳаким маҳкам кардатон, Саид Ҷаъфара маҳкам карданотон, се, например, Сӯроба маҳкам карданотон. Ин бозиотон. 6 ҳамкоротон. Ҳамон ман собиқ ҳизби Наҳзат будагӣ. Худотонро куштон шумо. Ина мо ягон кас куштагиш не. Худотонро куштон. Худотон ин тарафат, ин тарафат ба результат мекунӣ. Насли дигарон ба результат мекунӣ ки данғарагӣ генерал шавад. Ин ҳамин кор карди Бузмак ме, Бузмак ба генерал дода будтон. Муҳиддин Кабирӣ буд ҳамин вақт. Бо чӣ гӯям ман шумо ба? Факт, ман ютуб кати гуфтосиям, Одинаи Худоназар зан. Ҳамат мешиносӣ ҳизби Наҳзат ҳамин ки буд. Ё намедонам Гулмурод. Вақте ки ман дидам шумо кӯш ҳамин ҷиноят ба ман проблема? Барои анамун айку Ман шумо ба кор кардагим не ягон вақт. Агар ман шумо ба кор намекардам, мекардам, ман ин чизо намобуд, Гулмурода намегуфтам. Ман шумо ба кор кардам, ман ҷомеаи ҷаҳонӣ барои безопасности дунё кор мекунам. Ҳама медонанд. Шуморо зӯротонам намерасад дига ман. На шумоно, на хоҷаотона, на бери, не, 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 не. Но ман ҳамонҷое мегирам. Агар шумо ақл дошта боштон, баъди иқа ҷиноята кардан, ҳозир якта дига вариантае, ки мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ба ман шумо мегӯям, ман аз шумонам буромдагӣ, ҳамата мешиносам.